ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, барномаи иттилоотии таҳлилии Тоҷикистонро бо натиҷагирӣ аз муҳимтарин рӯйдодҳои ҳафтаи сипарӣ шуда манзури шумо мегардонем. Дар студия бо хабарҳо Фахриддини Муҳаммад Юсуф. ёдовар мешавем ки рӯзи 21 июл таҳти раёсати асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шӯрои амнияти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷаласаи шӯрои амнияти ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. дар кори ҷаласа аъзои доимӣ ва аъзоёни шӯрои амният, раиси суди олӣ, роҳбарони сохторҳои низомӣ ва мақомоти ҳифзи ҳуқуқу тартибот иштирок намуданд. дар ҷаласа масъалаи мураккаб гаштани вазъ дар сарҳади давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии исломии Афғонистон дар минтақаи ҷанубии вилояти мухтории Кӯҳистони Бадахшон мавриди баррасии шӯрои амнияти кишвар қарор дода шуд. бо назардошти шадид гардидани вазъи сиёсӣ дар ин минтақа сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба аъзои шӯрои амнияти ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳбарони сохторҳои низомӣ, мақомоти ҳифзи ҳуқуқу тартибот супориш доданд ки барои таъмини амнияти давлату миллат дар минтақаи сарҳади давлатии ҳамҷавори Тоҷикистон бо Афғонистон чораҳои мушаххас андешанд. супориш дода шуд ки ҷиҳати ҳифзи сарҳади давлатӣ иқтидори муҳофизатии сарҳад пурзур карда шавад. ҳамчунин сарвари давлат дастур доданд ки дар баробари пурзур кардани иқтидори ҳимоявии сарҳад ба масъалаи пешгирии қонуншиканӣ дар сарҳади давлатӣ, аз ҷумла пешгирии ҷинояткории фарумиллӣ, терроризму экстремизм ва қучоқи маводи мухаддир таваҷҷӯҳи махсус равона созанд. дастуру супоришҳои мушаххас ҳамчунин доир ба пурзур намудани қудрати мудофиавии давлат, тақвият бахшидани ҳифзи марзи давлатӣ, боло бурдани сатҳи омодагии ҷузу томҳои низомӣ ва беҳсозии таъминоти моддию техникии онҳо, таҳкими низоми ҳарбӣ, баландбардоштани рӯҳияи маънавӣ, ҳисси ватандӯстию масъулиятшиносӣ ва таҷрибаву маҳорати касбии муҳофизони марзу буми кишвар, кормандони мақомоти судӣ, сохторҳои низомӣ ва ҳифзи ҳуқуқу тартибот дода шуд. таъмини амнияти озуқавории ҷумҳурӣ, суръати ҷамъоварии маҳсулоти кишоварзӣ, вусъати кишти такрорӣ, таъмини бозори дохилӣ, содироти мева ва сабзавот ба хориҷи мамлакат, тадбирҳои пешгирӣ аз таъсири бемории сироятии коронавирус ба иқтисодиёти мамлакат, аз ҷумла захираи маводи хӯрока дар ҳар як хонадон дар мадди назари роҳбарияти олии давлат буда. дар ин самт пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пайваста дастуру супоришҳои муфид медиҳанд ва бевосита бо раванди ҷамъоварии ҳосил дар саҳро, хоса усули захирасозии маҳсулот аз наздик шинос мешаванд. бо чунин мақсад рӯзи 25 июл асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сафари корӣ дар ноҳияи Данғараи вилояти Хатлон қарор доштанд. дар доираи сафари корӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз рафти корҳои кишоварзӣ, ҷамъоварии ҳосили дар хоҷагиҳо парваришшуда, кишти такрорӣ, иҷрои дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба истифодаи самараноки заминҳо, ташкили боғҳои интенсивӣ ба содирот нигаронида шуда, ба гардиши кишоварзӣ даровардани заминҳои бекорхобида, афзоиши содироти маҳсулот ва захираи зарурии маводи ғизоӣ шинос шуданд. гузориши ҳамкорони мо дар ин хусус. 25 июли соли 2020 асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сафари корӣ дар ноҳияи Данғараи вилояти Хатлон қарор доштанд. ҳадафи ин сафар шиносоӣ аз рафти корҳои кишоварзӣ, ҷамъоварии ҳосили дар хоҷагиҳо парваришшуда, кишти такрорӣ, иҷрои дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба истифодаи самараноки заминҳо, ташкили боғҳои интенсивӣ ба содирот нигаронида шуда, ба гардиши кишоварзӣ даровардани заминҳои бекорхобида, афзоиши содироти маҳсулот ва захираи зарурии маводи ғизоӣ мебошад. зимни сафари корӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо фаъолияти коргарони хоҷагиҳои Сомонҷон, Фатҳиддин ва Барно шинос шуданд. бо зидди кории президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз хоҷагии Сомонҷон оғоз ёфт. ёдовар мешавем ки солҳои 2018 ва 2019 бо иштироки сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар хоҷагии Сомонҷон 200 гектар боғи интенсивӣ таъсис ёфта буд. ҳамон вақт президенти мамлакат ба роҳбарияти кооперативи сесолии Сомонҷон супориш дода буданд ки то ба ҳосил даромадани боғҳо дар байни қатори дарахтон маҳсулоти гуногун аз ҷумла полезӣ, помидор, бодиринг, каду, пиёз, картошка ва қаламфури булғорӣ кишт намоянд. ташрифи навбатии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ин хоҷагӣ назорати рафти иҷроиши супоришҳо мебошад. зимни боздид аз кооперативи истеҳсолии Сомонҷон
сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо фарзандону набирагон аз заминҳои полезӣ ки ҳосили фаровон парвариш ёфтааст тарбузу харбуза ҷамъоварӣ карданд. дар ҳамин ҷо президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ дастур доданд ки аз ҳосили имрӯз ҷамъоваришуда ба ду муассисаи пойтахт мактаб-интернати рақами 1 барои кӯдакони ятиму бесаробон ва мактаб-интернати рақами 2 кӯдакони ятими шаҳри душанбе 2 мошини пурбор бо 20 тонн полезӣ кӯмаки моддӣ расонанд. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо назардошти вазъи кунунии ҷомеаи ҷаҳонӣ, паҳншавии коронавирус, таъсири манфии омилҳои беруна ба иқтисоди миллӣ, ба ҳукумати мамлакат, вазорату идораҳо, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳру ноҳияҳо оид ба захираи маводи ғизоӣ, афзоиши содироти маҳсулоти кишоварзӣ, супориш ва ба мардуми кишвар барои истифодаи самараноки заминҳои назди ҳавлигӣ, риёниндани дуссе ҳосил ва ба таври кофӣ захира кардани маводи ғизоӣ дар хонаҳояшон дастуру ҳидоятҳо медиҳанд. дар хоҷагии бисёрсоҳаи Сомонҷон имсол дар майдони 170 гектар полезӣ кишт карда шудааст, ки аз ин 130 гектар дар байни боғҳо кишт гардида ҳосили фаровон дорад. дар хоҷагӣ масъалаи истифодаи замин ба таври намуна ба роҳ монда шуда, ба ғайр аз тарбузу харбуза дар байни қатори боғҳо 60 гектар макадон ва 10 гектар бо обёрии қатрагӣ пиёз кишт гардидааст. нақшаи кишти такрории хоҷагӣ низ хуб буда коргарон дар заминҳои аз зироати ғалладона холӣ шуда макадон, мош, помидор, тарбуз, бодиринг, каду, картошка ва дар 150 гектар сабзӣ кориданд. тавре мушоҳида гардид ҳосили дилхоҳ зироат ва полезӣ дар хоҷагии Сомонҷон имсол фаровон аст. деҳқонони хоҷагӣ маҳсулоти парваришкардаи худро аз сари замин ба тоҷирон мефурӯшанд. содироти тарбузу харбуза ва дигар сабзавоту меваҷоти хоҷагӣ ба бозорҳои ноҳияи Данғара, шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон ва пойтахт хуб ба роҳ монда шудааст. дар хоҷагии Сомонҷон сарвари давлат бо фарзандону набирагон аз заминҳои серҳосили тарбуз, харбуза ва маккаи дон дидан карданд. дар ин хоҷагӣ таҷрибаи олимону мутахассисони соҳаи кишоварзӣ ва аз ҳама асос ҳидоятҳои президенти мамлакат дар бахши боғдорӣ, зироаткорӣ ва полезӣ хуб истифода мегардад. натиҷаи ҳамин аст ки парвариши дилхоҳ маҳсулоти кишоварзӣ ҳосили фаровон медиҳад. дар ин ҷо ҳамчунин ба масъалаи аз худкунии заминҳои талу теппаи беҳосилу солҳо бекорхобида аҳамияти аввалин дараҷа медиҳанд. президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон имрӯз бо аввалин ҳосили заминҳои обёришуда ва ба гардиши кишоварзӣ даровардашуда шинос шуда ба кори хоҷагидорон баҳои баланд доданд. ин тарзи ташкили кор аз бисёр ҷиҳат метавонад намунаи ибрати дигар истифодабарандагони замин гардад, зеро дар хоҷагӣ ягон порча замин бекор нест. аз ҳар як қитъа дусе ҳосил гирифта мешавад. ман бойманов сунатулло хоҷагии Сомонҷонда деҳаи лолазор палак кардагем. ина имсол палакмон хушрӯй ҳосилиш бисёр. ина ҳами тарбузо аз сари замин бурдифта ҳама районада. ана иҷо ҳозир 55 гектар замини тарбузай. ина хутон дида истен имсол беҳад ҳосил бисёр. ҳақиқатан мо бегоҳиё мерем телевизора тамошо мекунем, ҷаноби олира гапошона ина барои ҳамун замино гап мезана, ина ҳами палако гап мезана, мо ҳамуро гӯш мекунем. ҳамаш таъкидҳои ҳамин ҷаноби оли кати, ина ҳамин хел чизода омадем, ҳамин хел зиндагимон пеш шид, ина палакмон зур шид, хонамон обод шид. дар доираи сафари корӣ дар ноҳияи Данғара президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон аз боғи хоҷагии деҳқонии Барно дидан карданд. нахуст сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо нашунамои дарахтони боғи интенсивӣ шинос шуданд. дар ин ҷо дар масоҳати 11 гектар замини солҳо бекорхобида бо тариқи обрасонӣ боғ бунёд карда шудааст, ки 60 нафар бо кори доимӣ ва дар мавсим беш аз 200 нафар барои ҷамъоварии ҳосил ба кор ҷалб мегарданд.
коргарони хоҷагии деҳқонии барно байни қатори боғро самаранок истифода бурда кишти полезӣ, картошка, помидору бодринг ва лӯбиёгиҳо гузаронданд. ҳолати тогзори боғ низ хуб буда дар 4 гектар 460 бех ангур парвариш меёбад. дар масоҳати 11 гектар боғи хоҷагӣ ки аз соли 2014 шинондани дарахтон оғоз гардид, то имрӯз дарахти олу 1706 бех, себи шоҳӣ 276 адад, себи интенсивӣ 260, зардолу 400, шафтолу 420, гелос 146, олучаи бобогӣ 200, ангур 460 ва хуч 1000 адад мавҷуд аст. аз ҳосили ба даст оварда имсол 36 тонна олӯи хушсифат ба Федератсияи Россия содирот ва 20 тонна олу барои коркард ба корхонаи коркарди маҳсулоти кишоварзии ноҳияи Муъминобод фиристода шуд. дар худи хоҷагӣ қариб 20 тонна зардолу хушк карда шудааст. ман Рабиъ Мустақим муқимҷон аз ноҳияи Тоҷикобод 2 сол аст ки дар ҳамин боғ кор кардаастем. пеш вақт заминҳои бекор хобида будам. бо обёри қатрагӣ об овардем. дарахтҳои ҳосилдиҳанда гилос, зардолу, себ, ангур, оличаи бобогӣ, зардолу, шафтолӣ, олу ҳастанд. сабзавот паҳмилдор, бодринг, лӯбиё, баргарӣ, тарбуз ва харбуза парвариш кардем. дар доираи сафари кории президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳаи Зулоли деҳоти Исматшариф ҳамчунин аз заминҳои полезии хоҷагии деҳқонии Фатҳиддин бозӣ намуданд. коргарони хоҷагӣ дар майдони 12 гектар кишти полезии тарбузу харбуза гузаронданд ки ҳосилаш фаровон аст. дар ин ҷо тариқи кишти зери плёнка навъҳои серҳосил ва хуштамъи тарбузу харбуза кишт карда шудааст. дар байни қаторҳо бошад парвариши дигар сабзавот ба роҳ монда шудааст. ман Мирзоев Амриддин, раиси хоҷагии кооперативи истеҳсоли Фатҳиддин. дар ихтиёри мо 42 гектар замини обиай, қариб 100 нафар кор мекунад. аъзо дорем, саҳмдор дорем. ин заминҳои бекор хобида буданд. ба дастгирии ҷаноби олӣ пешвои миллат ҳамин замина обёрӣ карда шуд. имсол соли аввалини ҳамин замина ҳосили обӣ шад. то ҳамин вақта набуд, инҷа лал мебуд, ям ҳисоби набуд. хайна бу картошка гирифтем, картошкамона додем, пиёз гирифтем, пахта дорем, полезӣ дорем, тарбуз, харбуза, помидор, бодринг, ҳамин чизҳоро мебарем ба ноҳия мебарем. саҳмдорро мебарам, вақт мефурӯшанд, зиндагишон хуба. мо ҳамин ҳар рӯз дар телевизор тамошо мекунем баромади ҷаноби олиро дар бораи замина истифодабариш. мо хай дастгирӣ мекунем ҷанобе ки замина бекор хобидаро истифода барем, коршоям кунем, шароити зиндагимон хуб шавад. аз рӯи маълумоти роҳбарияти деҳоти ба номи Исматшариф дар ҳудуди ҷамоат 7130 гектар замин мавҷуд аст ки аз он 2510 гектар обӣ ва 220 гектар боғ мебошад. кишти полезӣ дар ин деҳот 130 гектарро ташкил медиҳад ки аз ин дар 10 гектар замини лалмӣ ва 120 гектар обӣ кишт гузаронда шудааст. нақшаи кишти такрории деҳоти ба номи Исматшариф 1170 гектар буда дар 800 гектар кишт гузаронда шудааст. корҳо дар ин самт ҳанӯз идома дошта нақша доранд дар асоси дастуру супоришҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон кишти картошкаро ба роҳ монанд. ноҳияи Данғара дар вилояти Хатлон яке аз ноҳияҳои калонтарини саноатию аграрӣ ба шумор меравад. аз рӯи маълумоти раёсати кишоварзии ноҳияи Данғара ҳаҷми умумии истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ ба 1 июли соли 2020 ба 389 миллион сомонӣ баробар гардида. афзоиш нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 27.4 миллион сомонӣ зиёд шудааст. тибқи маълумоти омории кишоварзони ноҳия дар майдони 40697 гектар кишти зироатҳо гузаронданд. аз ҷумла дар 30000 гектар ғалладонагӣ, 690 гектар картошка, 1389 гектар сабзавот, 4587 гектар пахта ва ғайра. ҳамаи ҷаҳду талоши сокинони меҳнатдӯсти ноҳияи Данғара ба он равона гардидааст ки бо истифода аз тамоми имконият ва боду ҳавои мусоид инчунин истеҳсоли маводи ниёзи аввал дар таъмини амнияти озуқавории мамлакат саҳми муносиб гузоранд.
бинандагони гиромӣ ёдовар мешавем ки бо мақсади ҳидояти сокинони мамлакат ба истифодаи мақсадноки заминҳои таъиноти кишоварзӣ ва заминҳои назди ҳавлигӣ, инчунин коркарди маҳсулоти кишоварзӣ дар шароити хона ва захираи маводи ғизоӣ дар давраи мушкилоти марбут ба паҳншавии бемориҳои сироятӣ дар минтақа ва ҷаҳон 22 июл асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба шаҳри Ҳисор ва ноҳияи Рӯдакӣ сафари корӣ анҷом доданд. ба таъкиди сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон яке аз воситаҳои асосии таъминоти эҳтиёҷоти аҳолӣ бо маводи хӯрока ва боз ҳам беҳтар гардонидани сатҳи зиндагии ҳар як сокини мамлакат дар шароити мураккаби ҷаҳонӣ имрӯз ин истифодаи самараноки ҳар қитъаи замин мебошад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳаи ҳаёти нави шаҳри Ҳисор нахуст бо тартиби истифодаи замини наздиҳавлигии сокини шаҳр талаб шуд давлаташ шинос шуда таҷрибаи ин оиларо дар истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ ва коркарди он дар шароити хона намуна арзёбӣ намуданд ва дар мисоли ин оила аз тамоми сокинони мамлакат даъват ба амал оварданд ки бо назардошти шароит ва иқлими мусоиди Тоҷикистон аз ҳар қитъа замин самаранок истифода намоянд. 22 июл асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳаи ҳаёти нави шаҳри Ҳисор бо рафти парваришу истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ дар қитъаи замини наздиҳавлигии Талабшод Давлатов шинос шуданд. Талабшод Давлатов бо аҳли оилааш масоҳати 0 аз 110 гектарро ҳамчун қитъаи замини наздиҳавлигӣ бо самар истифода менамоянд. ӯ дар қитъаи замини наздиҳавлигӣ кишти зироати лӯбиёгӣ ва сабзавотро хуб ба роҳ монда ҳамасола аз 2 то 3 ҳосил аз як замин ба даст меоранд. истифодаи мақсадноки замин ва заҳмати шабонарӯзӣ имкон фароҳам овард ки ин оила ҳосили фаровони сабзавоту полезӣ рӯёнида сатҳи зиндагии худро баланд бардоранд. дар ҳамин ҷо пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо анбори нигаҳдории маҳсулоти ғизоӣ ки барои захираи 2 соли минбаъда пешбинӣ шудааст шинос шуданд. иттилоъ дода шуд ки дар анбор номгӯи зиёди маҳсулоти ғизоӣ аз қабили гандуму лӯбиё, наску нахӯд, мошу зағир ва дигар навъи зироати кишоварзӣ дар зарфҳои махсус нигаҳ дошта мешаванд. ҳамчунин наздики 50 номгӯи маҳсулоти кишоварзӣ ва мевагиҳо ки аксари он ҳосили қитъаи замини наздиҳавлигии ҳамин оила мебошад дар шакли консерва захира гардидааст. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аснои шиносоӣ бо тарзи истифодаи босамару оқилонаи қитъаи замини наздиҳавлигӣ ба Талабшод Давлатов баҳои баланд дода таҷрибаи ӯро дар рӯёнидани ҳосили зиёди сабзавоту полезӣ маҳз дар шароити имрӯза манфиатовар арзёбӣ карданд. аз қитъаи замини наздиҳавлигии оилаи Давлатовҳо дар шаҳри Ҳисор ҳосили дилхоҳи помидору бодиринг, қаламфури булғорӣ, картошкаву пиёз, ҷувориву лӯбиё, караму сабзӣ, сирпиёз ва дигар навъи маҳсулоти кишоварзӣ мегиранд. ҳамин тариқ заҳмати шабонарӯзӣ ва истифодаи оқилонаи замини наздиҳавлигӣ эҳтиёҷоти ин оиларо бо маҳсулоти кишоварзӣ таъмин намуда аз баракати заминдорӣ рӯзгори босаодат доранд. дар истифодаи мақсадноку босамари қитъаҳои замини наздиҳавлигӣ бештари сокинони деҳаи ҳаёти нави шаҳри Ҳисор фаъолияти назаррас дошта баробари таъмини аҳли оилаи худ бо маҳсулоти тару тозаи кишоварзӣ инчунин дар ғанигардонии бозорҳои истеъмолӣ саҳми фаъол мегузоранд. аз меҳнати садоқатмандона ва муносибати дилсӯзона ба замин дастурхони сокинони ин гӯшаи файзбори диёр пурнозу неъмат гардида сатҳи некуаҳволиашон сол то сол беҳтар мегардад. захира намудани маҳсулоти ғизоӣ барои 2 сол дар таъмини амнияти озуқавории кишвар ва беҳдошти сатҳи зиндагии мардум саҳм хоҳад гузошт. зимни суҳбати самимӣ пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба таҷрибаи оилаи Давлатовҳо дар истифодаи босамари замин баҳои баланд доданд. ҳама нозу неъмате ки дар Тоҷикистон истеҳсол мешавад ёки парвариш меёбад ягон чи аз хориҷа нест. чи аст аз хориҷа мешавад? асали тоҷик, меваи хушки Тоҷикистон, хоб ин сабзавот, меваи ангура бин ҳама аз Тоҷикистон. биҳишти рӯи замин ҳамин меҳнат кардам ва чи мешавад? ҳеҷ ка гушта намемонад. лекин агар ҳунар надошта бошӣ, танбалӣ кардӣ, баъд ҳама чи баҳона мешавад. зиндагиҳо хуб аст? бачаҳо хонданҳо чӣ қадр аст? на аст? сад бошиги истиқлолият, сад бошиги шумо ҷаноби олӣ. мо сад боши мо деҳқонем. аз нони деҳқонӣ сад бошиги ёфтем, хӯрдем. бачаҳоро хонондем.
همه یک مهنت خودم یک دختر دارم هم با پدریم با مهنت اولای کسی دست خونم بشورو یک بچه را بعد باشی این بچه منم دختر هم دختری میکند هم کار میکند هم در زمین مهنت میکند بله دو بچه بر حاصل میگیرم همه فرزند صاحب احترام بله بله همین هم فرزندها را تربیه میکنن میخوانند خوب زندگی خوب شرایطی همین است آدم اگر جهت اویله‌داری خود داشته باشند زندگی خوبی اویلوی داشته باشند عمری با برکت می‌بینند جناب عالی با یک گفتنی دارم وقتی که شما پرزیدنت شدید پدرم عمر خیرات کرد فرزندو ببینید یک جوانمرد نورانی صاحب دولت نه این راهبر میشود این مملکت ما راهبر شیافت شما مملکت ما آباد میشود میدانید که بچه‌ان این سه نام دارد سه نام کتابی امام علی شریف رحمان این رحم دارد ممکن که تاجیکستان رحم شد همه آباد شود همه آباد میشود همه دنیا پنجی میشود صد بار شکر آباد دستگیری مردم قطعی خوریم اگر مردم دستگیری نمیکرد خود و بزرگ به این روزا نمیرسید چگونه سرسانی چقدر مردم تلف شدن بی خانه و در شدن بدبختی از اومدن شما این شب‌های درار ما فقط این ارزه را ما از پدر شنیدیم چقدر منتظر شدیم چقدر خرسند شدیم قدم شما در خانه پدر ما مبارک شود سلامت باش سهریا چی میخورین؟ سهر چی میخوری؟ همجوره؟ نام چی؟ Таджикистан бапеш. از آشا؟ همین سهریا چی میخوری؟ سهر خوب کسی چی میخوری؟ شیر؟ با چی؟ ها؟ چای نون؟ ها؟ نیسی روزی چی؟ تخ دارین تخ ها؟ تخ میپزنید یا سهریانه نه؟ سنفی چند هستی؟ ها؟ هفت؟ آینده چی میشه؟ چی میداری؟ یک آرزوات چی هست؟ طبیع میشه؟ نیسی پدرت؟ و یکان اختصاص دیگر را انتخاب کنه ها؟ اختصاص چی شو؟ شما چی؟ ها؟ نام چیست؟ او مایران؟ سنفی چند بخونه؟ سه؟ بای چند قطعه؟ پنج؟ احسن آینده چی میشه یکن؟ معلمه؟ احسن از کدام فن ناز میبینی؟ زبانی مادری زبانی ادبیات ها؟ شعر میدانی؟ از کدام شاعر میدانی؟ از کدام؟ کو بخون یک شعر تا خون کو؟ السلام علیکم بابا جانی مهربان بابا جانی قهرمان افتخاری تاجیکان خوش آمدید بابا جان بر حصار زرنیسا در خدمت وطن و آینده هستند تیار رحمت با کو یک اون شعر دیگر چی؟ کدام شعر میدونی؟ درباره مادر کو مادر وطن خب گویند مرا چون زاد مادر پیستان و دهان گرفتن آمد شبها بری گهواره من بیدار نشست و گفتن آمد یک حرف دو حرف بر زبانم الفاظ میداد و گفتن آمد دستبندی گرفت پا به پا برد تا شیوه را رفتن آمد پس هستی من هستی اوست تا هستم هست دارم هست دوست احسن باشم خدا اون تا دراز کنه نظم قم نشد حتما معلومه میشوی آموزگار بهترین میشه قم تزن شنه جناب عالی هم یک تحفه اولادی داریم یک دیوانی جامی داریم از پدر مونده گرد سال 1911 کتابت شده گرد دست نویسه این سال که بونی کرد میکنیم در شما تحفه کنیم ایمانی اویله ایمان رحمت ما مزیده میمانیم و میخونیم و میتونیم رحمت سالی چند بودی باید کداگی؟ سالی یک در کتابت شده گردی کدام تو جامعه
شیرچای نشایسته میگن جای شما را نکردین ما چای نخوردیم که میریم در خانه چی داری؟ دیگ در چیه؟ اوماچ؟ کو بیار بینیم او بیار اوماچ تا بیار بینیم کو بردار طبق ده آمازه کلاس مثلا آدم های 30 سال رفتگی در بسیار چیزی باید هم باقوت است هم ملایم است ایرا روانی باید قطعه میکنن زر قطعه وقتی باید میکنن با یک چیزی دیگه هم هست او روانتر روبیش میکنن روبیش وقتی مسکره پختنده درونی مسکره در جوشدگی در میاندازین همین خیلی وای میکنن بعد جوشده آخر آن بعد میگیرن از دید همون ترشی مسکره میگیرن ترشه کنه که او در خیلی با قوت بودم در کار خیلی یکی تا قطعی وای میکنن با قوت بودم در کار اونا اساسا مادرای ما در فصل تیرما میکردن تیرما کم تر ساقینی ده تابستان هم میکردن و خوردنش مشکل تر بود نه که میخوردن کار که میکردن دیخوندن میخوردن حزمش حاضر مثال وای کنید این مردمی که کاری اگر جسمانی نداشته باشه وزمیل است وقتش را گوش کم بود که مردم همی چی قطعی میخوردن کاری دیخانیشان هم میکردن کشت کارشان هم میکردن با مزه نانای چخیلی میپذی اکر کلم؟ نه یکمده نالی نان نتی چند نان میپذی؟ نمودای نان چند نان میپذی؟ کلچه کلم، کلچه میده بر با کلچه چویی میگن خلق ما میده چپاتی میگن چپاتی فاتیر نان خیلی غاسه کم میکنی نه؟ ریزا میکنی قرطا میکنی؟ از چی میکنی؟ قط میکنی شما؟ انا ما فاتیری وای قطی میکنیم قاقاکی سنگی نه ما روغن نمیریزیم ما در روغن نمیریزم شما کم ترک وزمیتر است شما رفتگی هم بخیر تا وادی رشت فیض‌آباد همین قطی میکنین خودش روغنی با بلوش در روغن میریزین اما در برعکس فاتیری قاق میکنن اورنول خیلی سنگاکیش هم باید نمیگیم یکی را سنگاکی میگن دیگر کورک هم میگن بعد روغن پیاز میمونن روغن هم میریزن اما بلوش کشیده میگیرد بسیار بلازه میشه دیگه شما بسیار رای قروتوی واسه تاوما چی پخته میتونی با چی وای داره تاومای ملی ما با چی کرده میتونی آشی پلو خوب خام شوربا فاتیر مسکه رحمت گوداری میکنیم از تاوما شیر بریج شیربات یا این چی خطی میکنی؟ این هم همون شیربات تنکتر روغن در کمتر گرد سرخ میکنیم بعد شیر میریزیم بلوش در روغنی مسکه o tala میشه نشایسته هم میکنین؟ نشایسته هم میکنین برنجاوا جواری میکنین نه؟ شکراب از چی میکنین؟ شکراب نه من در نظر دارم اینا از پامیدور میکنین چکه میکنین اووی هم میکنین اووی شکراب چیکار میکنین ما اوویشه پیاز گشنیش هم اوو فاتیرم میگازیم گشنیش پیازم میکردن مادرای ما میکردن هیچی نیافتاد کودکا را سیر میکردن فاتیر میکردن بعد کمتر آبی شیرگرده پیاز و همی گشنیچی این چیزها ریزه کرده و میکردن اگر میشید خانه در آدمی که داشت کمتر همین روغن گوسفنده درون همون چیزا میریختند و فاتیر را ریزه کرده و میکردن چون با مزه میشه شکمی کودکا سیر میکردن از اولیچه شکراب کرده ای؟ کردن
ها کلچه و آش سوپا میگویم. оши брида оши тупа метавонӣ карда ям мисол таомо бринҷова бале тезова мекунед чӣ хеле мекунед گیلچه میکنیم در طبق ریزه کدگه با وقتی فرده میکنیم آبی سوزان میریزیم و همون گیلچه رو در آب فرد میکنیم қариб туғри ҳамин нонои якта дута нони охирона мемонад кайбонои ки вай аста дар сари ҳам дегдон мекунад лафзати шамуҷа аст ана гаштини чи хонагира сахт мекутанд намаки похсагӣ қатӣ мекутанд бисёр вай мешавад об мешавад хеле вай мешавад баъди он камтар пиёзи бехирам мекутанд аз ҳама назди шавӣ ки қаламфури тар карда қоқ боша тар мекунанд як шаб рӯз пештар ваям мекутанд тезово мешаванд баъд оби ширгарм мерезанд ҳамин нона 3 булак ё 4 булак вай мекунанд ҳамхе табақда лави табақда мемонад ё болои рафидада мемонад ҳай шакароб чака қатӣ мекунанд помидор қатӣ алоҳида мекунанд шакароб манаи фатир қатӣ ҳам мекунанд модари мо олича қатӣ мекарданд оличаи кӯҳӣ аст ку оличаи кӯҳира хушк мекарданд ё ки меҷӯшонданд кулча мекарданд мисли дулона мекардем шумо дулона надорена кама дулонарам меҷӯшонданд кулча мекунанд баъд байша шикоф мекунанд хушк мекунанд бандао қатӣ кашон ҳамира зимистонда тар мекунанд як сутка меиста оби ширгарда мулоим мешавад баъд амро оҳиста як чизи тозада меҷафанд ва ёша мегиранд донаву дигараша ва як дока қатӣ меполанд ранги чӣ гум ман ҳамин чакабаринам хеле хидмат мешавад тезӣ мекунанд тезӣ ҳамина камтар об мерезад тунуктар мешавад тезӣ мепартиянд ана гаштинича ягон қаламфуру дигари вай мекунад яки камтар тезтар мекунад бисёр бамаза мешавад нони гарб қатӣ шакарои бамаза мешавад суманак мекунем суманака дегда мешонен ё кулча мекунем кулчаам мекунена суманака модари мо вай намекард кулча мекарданд баъд вай монда ранги фатири маска воре маскара монда вай мекарданд бениҳоят бомаза мешавад маска қатӣ не суманака кулча мекунанд дегдонда мекунанд товада мекунанд баъд ҳамн гармогар мегиранд сеташа поёнда мемонанд табақдаю маскаи тара мемонанд байда бод сетаи дигаи боло мемонанд вай мекунанд на вай мекунанд камтарак мешаванд не ки хӯрданаш бисёр бамаза аст уна ҳар кас вай карда наметавонад як вай бошад 10-12 каса мерасад ничи вай мекарданд таомои хуб буданд таомои миллӣ нома чи аст муборакшо номи бисёр хуб курси чорум ҳастӣ се гузашти ихсосо чи ҳолияти бонкӣ на кай зан мегирӣ як чанда рафтӣ 20 як 4 соли дигар вай кун диплома гир якҷо кор биёв хоб баъд бигир саросима нашав баъд келена як 5-6 сол асуда ҷавонтар баъд мешавад зиндагӣ бобаракат ба қадри зан расанд оиладорӣ расанд фаҳманд зиндагӣ чи аст рӯзгордорӣ чи аст оиладорӣ чи аст фаҳманд ақлшон расад ман да ягон хизмат надорем доимо дар ҳамин хонадон тӯи тамошо бошад хурсандӣ бошад саҳни ҳавлӣ бошад бо гулҳои рангоранг зиннат ёфтааст ки аз завқу салиқаи баланди зебоиписандӣ ин хонавода дарак медиҳад. талабшо давлатов асосан табиб аст ва 27 сол инҷониб ба аҳолӣ хизмат мерасонад. ман аз он шунидам ки пешвои муаззами миллат ба хонаи мо ташриф оварданд ва аз замини назди ҳавлигии мо дидан карданд. аз омадани ҷаноби оли мо рӯҳбаланд шудем. аз ин баъд хизмати дучанд хоҳем кард. ҳар нафаре ки дар замин заҳмат мекашад албатта самараи нек мебинад. ман
27 سال سابقه کاری طبی دارم. بعد از کار اومده در زمین نزد حولگی خودم مهنت میکنم. این اردوی دیرینه ما بود. در وقت پدری ما وقتی جناب عالی پرزیدنت ما فرزندا رو فیراد کردن که بچه‌م بیایه این جمال مردی نورانی را بینه، نو مملکت صاحب خودش یافت، راهبری خودش یافت، انشالله مملکت آباد می شود. ما فرزندا هم اهل اویله دهقانیم. دادری ما که ابرش کلونه میوه ایکار وقتی خود رو در دروی زمین با اهل اویله همه کسا وقتی کارتوشکا میشه ما کارتوشکا چینی می‌کنیم، وقتی پیاز میشه ما پیاز چینی می‌کنیم، 100 بار شگر میگیریم با میبریم، وقتی سالونی با پر میکنیم. این زمین ها ما 2 بار 3 بار حاصل میگیریم. ما این زمین ها استفاده میبریم، وقت خالیش نمیمونیم. شکرانه که ما مادرها در این دنیای تنگ، در این دنیای آباد، آسمانی صاف به اقبار ما زندگی داریم. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمون به اهل عائله طلبشو دولتوف کتاب‌های پرزیدنت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمون استقلالیت تاجیکستان و احیای ملی، اثر تاجیکان اکادمیک باباجان غفورов، شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی، نامگوی زیادی اثرهای ماندگار نظمی و نثری ادیبان زبردست تاجیک و فارس و دیگر تحفه‌های ارزشمند تقدیم نمودند. در دوره سفری کاری اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمون در شهر حصار با فعالیت جمعیت دارای مسئولیت محدود 50 سالگی اکتبر نیز شناس شدند. جمعیت دارای مسئولیت محدود 50 سالگی اکتبر یکی از خواجگی‌های نمونوی شهر حصار به شمار رفته 232 از 6 گکتار زمین کارم را در اختیار دارد. دهقانان خواجگی از کشت بهاری حاصل فراوان به دست آوردند، بازارهای محلی و پایتخت را با محصولات تر و تازه تامین نمودند. 22 ایول در دوره سفر کاری در شهر حصار اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمون با فعالیت جمعیت دارای مسئولیت محدود 50 سالگی اکتبر شناس شدند. نخست پیشوای ملت محترم امامعلی رحمون در این جمعیت با کشت کارتوشکای تیر ماهی آغاز بخشیده با کشاورزان در فعالیت پرمسئول و زحمت طلب برای کامیابی‌ها آرزو کردند. با راهبری دولت اطلاع داده شد که جمعیت دارای مسئولیت محدود 50 سالگی اکتبر یکی از خواجگی‌های نمونوی شهر حصار به شمار رفته 232 از 6 گکتار زمین کارم را در اختیار دارد. رهبریت و اهل زحمت جمعیت در افزون نمودن استحصال محصولات کشاورزی پیوسته کوشش به خرج داده در فراوانی بازارهای محلی و شهری دوشنبه سهم خود را می‌گذارند. در دایره دستور سپارش‌های رهبریت دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان در موسم کشتی تکراری در شهر حصار میدان کشتی کارتوشکا تا 40% زیاد کرده می شود. این سال در همه بخش‌های کشاورزی شهر در مساحت 600 گکتار کشتی کارتوشکا گذرانیده خواهد شد. کارمندان جمعیت دارای مسئولیت محدود 50 سالگی اکتبر با مقصد عملی نمودن این نقشه ها در مساحت 25 گکتار کارتوشکای تیر ماهی کش میکنند. برای حاصل دلخواه به دست آوردن مسئولین تخمی‌های خوش صفت دسترس نمودند. کشتی کارتوشکا با رعایت طلبات آگروتکنیکی گذرانیده می شود. جمعیت دارای مسئولیتش محدود 50 سالگی اکتبر شهر حصار یکی از خواجگی‌های نمونوی شهر به حساب رفته. در فراوانی بازارهای شهر حصار و پایتخت عزیزمان شهر دوشنبه نقشی حضور دارد. خواجگیداران در عملی شوی یکی از هدفهای استراتژی دولت حکومت جمهوری تاجیکستان برای تامین نمودن امنیت آذوقه‌واری پیوسته کوشش به خرج می‌دهد. در دایره دستور سپارش‌های اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمون در زمین‌های خالی شده در میدان 25 گکتار کشتی کارتوشکا گذرانیده ایستادند. دهقانان خواجگیداران این روز بسیار خوشحال هستند که اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت تاجیکستان محترم امامعلی رحمون امروز برای آغاز کشتی کارتوشکای تکراری در جماعت ما در خواجگی ما تشریف آوردند و کشتی کارتوشکا را آغاز بخشیدند. و امیدواریم که خدا خواهد با تشریف جناب عالی با پای قدم جناب عالی حاصل دلخواه به دست بریم. لازم به تاکید است که در جمعیت دارای مسئولیت محدود 50 سالگی اکتبر شهر حصار 200 نفر به فعالیت فرا گرفته شده، 80 نفر کارگر دائمی و 120 نفر دیگر کارگران موسمی می باشند. من در همجا 8 سال شد کار میکنم. زمستون تا زمستون کار ما تامینه. اولی کم نمیگیریم. همه جای مشتگیان عبید منم سر وقت میتم. همه چیز روزگارمون هست. ما کارمون روزیم. باید کچکای تیر ماهی کاشتیم. لوبی نه چیزی که فورا میکنیم برای خود نمیبریم با میتن ماشونا
ما ریزویم همشون ایرو برو همین دولت همین قدماشون نوجه تو دیسر که جایی که قدم مونا اونجا گلزار بشن. از تشریف آوردن جناب عالی به خواجگی ما کارگرزن ها به حد خرسند شدیم که آمده از کارهای خواجگی داری ما زنها با خبر شدن. ما میندارگی خودمان رو به جناب عالی به پیشوای ملت میرسونیم که همه وقت در پی صلح و ثبات است. برای ما زنها مادرها این بسنده است که پیشوای ملت چقدر صلح و ثبات را برای ما اینقدر آسایشتگی را فراهم آورد. زن در کدام ساحه نباشد در کجای نباشد فعالیت خود را پیش میبرند. هم زنهای خانشیم برآمده کار کردیم، کارتوشکا، پیاز همه از همین خواجگی میبریم و همه چیز زمستان ما تامین کردیم. جمعیت دارای مسئولیت محدود 50 سالگی اکتبر شهر ایسار در سمت پرورش دیگر زراعت‌های کشاورزی نیز پیشرفت بوده. در یک قسمت زمین‌های آبی آن جواری مکه برای دان، پخته، سبزیجات و دیگر زراعت‌ها کشت کرده شده است. دهقانان این جمعیت از کشت بهاری حاصل دلخواه به دست آورده، بازارهای محلی و پایتخت را با محصولات تر و تازه تامین نمودند. اکنون با همین عزم و تلاش کشت تکراری را به راه می‌مانند. سالی گذشته ما در میدان 43 هکتار زمین‌های آبی کشتی غله‌دانه گذراندیم. در میدان 32 هکتار پیازی بر وقتی کشت کردیم. باقی مانده زمین‌های خوراک چارواک جواری برای دان، جواری برای سیلس کشت کردیم. حاصلی نقد به دست آوردیم. از اون جمله گندم 147 تن گندم استحصال کردیم و 1100 تن پیاز استحصال کردیم که این قریب بازارهای شهر دوشنبه و شهر حصار فرق تامین کرده شدند. کوشش کرده شدیم که مثال همه خواجگی 3 ساعت‌تر کنیم. فکر کردیم خواجگی اگر 3 ساعت‌تر باشه درآمدش یک حساب اینش درآمد کرده یک خواجگی مثال زلالش پوشاندن ممکنه. و همین خاطر کوشش کردیم که من مثال دیگر نمودی زراعت ها من پمیدور، بودرینگ ما پلیزی‌ها بیشتر کنیم که محصولات ها بازار ده بیشتر بره. بازار ده که بیشتر برآمد فرق در بازار نرخ ارزان‌تر میشه. بعد از شناسایی با فعالیت جمعیت دارای مسئولیت محدود 50 سالگی اکتبر شهر ایسار، پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان با کار خواجگیداران بهای بلند داده آنها را به زحمت صافدلانه و پرمحصول هدایت نمودند. بنا به تاکید پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان، فراوانی بازارهای جمهوری با محصولات تر و تازه مخصوصا کارتوشکا با تطبیق یکی از هدفهای استراتژی دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان تامین امنیت عضوقواری محض از فعالیت خوب و با ثمر کشاورزان وابستگی دارد. همچنین در شهر حصار اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان از خواجگی‌های دهقانی فیض دهقان و فیض حاجی دیدن نموده با نشونمایی زراعت از نزدیک شناس شدند. پس از شناسایی با فعالیت خواجگی‌ها سرور دولت محترم امامعلی رحمان در همین جا از نمایشگاه کشاورزی نیز دیدن نمودند. اهل زحمت نامگوی گوناگون محصولات را که محصول زمین‌های حاصلخیز خواجگی‌ها میباشد معرفی کرده اوید به دستاوردها و رشد ساحه کشاورزی معلومات دادند. 22 июл асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар шаҳри ҳисор аз хоҷагии деҳқонии файзи деҳқон ва файзи ҳоҷӣ дидан намуда бо нашунамои зироат аз наздик шинос шуданд. нахуст роҳбари давлат бо фаъолияти кишоварзони хоҷагии деҳқонии файзи деҳқон ошно шуда бо аҳли заҳмат суҳбати самимӣ анҷом доданд. иттилоъ дода шуд ки хоҷагии деҳқонии файзи деҳқон 135 гектар заминро дар бар гирифта аҳли заҳмат ба парвариши навъҳои гуногуни зироатҳои кишоварзӣ машғуланд. бо истифода аз маслиҳатҳои мутахассисон ва риояи меъёрҳои агротехникӣ коргарони хоҷагӣ ҳамасола ҳосили хуб ба даст оварда дар таъмини бозорҳои мамлакат бо маҳсулоти хушсифат нақши худро мегузоранд. имсол хоҷагидорон дар кишти асосӣ карам, боюнҷон ва гулкарам корида аз 0,25 гектар замини кишти карам 8 тонна маҳсулот ба даст оварданд. ҳамчунин 0,30 гектари дигар барои парвариши картошка истифода гардида буд ва кишоварзон тавонистанд ки аз ин ҳисоб 7,5 тонна ҳосил ҷамъоварӣ намоянд. ҳамин гуна нишондиҳандаҳои чашмрас дар самти парвариши дигар номгӯи зироатҳо низ мавҷуд аст. хоҷагӣ мо асосан бо сабзавотпарварӣ машғул мебошем. аз қабили картошка, пиёз асосан дар кишти асосӣ мо картошка, пиёз, карам, гулкарам парвариш намудем
و کشتی اساسی را ما جمع کردیم. در جایش کشتی تکراری ما از نو کردن سر کردیم. مثال حاضر در کشتی تکراری کارتوشکا، کرم، گل کرم، سبزی و دیگر نمودهای سبزیجاتی را ما پرورش نموده ایستادیم. ба сарвари давлат иттилоъ доданд ки аҳли замати хоҷагӣ ба масъалаи самаранок истифода бурдани заминҳои корам ва рӯёнидани чанд ҳосил диққати хоса дода айни ҳол киштии такрории карам, гулкарам, картошка ва боимҷонро сомон медиҳанд. ҷиҳати таъмини бозорҳои мамлакат бо сабзавоти барвақтии тару тоза хоҷагии деҳқони Файзи Деҳқон фаъолияти гармхонаҳоро роҳандозӣ намудааст. масоати умумии майдони гармхонаҳо дар хоҷагӣ 0,65 гектарро дар бар мегирад ва дар он парвариши бодрингу помидор баро монда шудааст. хоҷагидорон аллакай 25 тонна помидор ва 10 тонна бодринг ҷамъоварӣ намуда ба бозорҳои шаҳрҳои Душанбе, Ҳисор ва Турсунзода пешниҳод карданд. дар хоҷагии деҳқонии Файзи Ҳоҷӣ бошад ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд ки имсол кишоварзон дар киштии асосӣ парвариши картошка, пиёз, карами барвақтӣ, гулкарами барвақтӣ, гандум ва пахтаро роҳандозӣ карданд. дар маҷмӯъ хоҷагӣ 3 гектар заминро дар ихтиёр дошта баъди ҷамъоварии намудҳои ҳосили барвақтӣ дар қисмате аз заминҳои холӣ шуда аллакай кишти такрорӣ гузаронидаанд. дар кишти такрорӣ бошад дар масоати 0,40 гектар карам, 0,10 гектар картошка ва 0,80 гектари дигар ҷувори макай дон коридаанд. зимнишиносоӣ таъкид гардид ки аз майдони 0,75 гектар замини пиёз аҳли замат 45 гектар маҳсулот ба даст оварданд ки ин нишондиҳандаи хуб ба ҳисоб меравад. ҳамчунин ҳосилнокии ҳар гектар майдони кишти картошка 262 сентнер, карами барвақти 370 сентнер ва гандум 50 сентнерро ташкил медиҳад. имсол хоҷагидорон дар масоати 0,60 гектар пахта кишт намуда дар майдони 0,50 гектари дигар беда низ коридаанд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аснои боздид кишоварзонро вазифадор намуданд ки ба хотири рӯёнидани ҳосили баланд ва гузаронидани чандкиш меъёрҳои агротехникиро ҳамаҷониба риоя намуда заминро самаранок истифода баранд. зеро дар чунин вазъияти ногувор ки имрӯз ҷомеаи ҷаҳонро фаро гирифтааст, истифодаи оқилонаи ҳар парча замин ва рӯёнидани чанд ҳосил аз як замин метавонад бозорҳои мамлакатро бо маҳсулоти тару тоза таъмин намуда эҳтиёҷоти аҳолиро бо маводи ғизоӣ қонеъ созад. пас аз шиносоӣ бо фаъолияти хоҷагиҳо сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳамин ҷо аз намоишгоҳи кишоварзӣ дидан намуданд. аҳли замат номгӯи гуногуни маҳсулотро ки маҳсули заминҳои ҳосилхези хоҷагиҳо мебошад муаррифӣ карда оид ба дастовардҳо ва рушди соҳаи кишоварзӣ маълумот доданд. аз ҷумла дар намоишгоҳ навъҳои гуногуни сабзавот, зироати ғалладонагӣ ва полезӣ манзур гардида сокинон имкониятҳои худро дар соҳаҳои занбурӣ асалпарварӣ, чорводорӣ ва фабрикаҳои мурғпарварӣ муаррифӣ карданд. мо бонувану занони ҳисорӣ доимо аз сиёсати пешгирифтаи роҳбари давлат тарафдорӣ мекунем, дастгирӣ мекунем ва аз ҳидоятҳои онҳо он кас аз ҳидоятҳое ки он кас барои мардум мекунанду медиҳанд ҳамеша пайгирию пайравӣ мекунем. ман шахсан роҳбари ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Нури Ирфони шаҳри Ҳисор ҳастам. дар коргоҳи худам зиёда аз 40 нафар занону бонувонро ба кор фаро гирифта ҳастам ва бештар мо вазифаи ин коргоҳи мо барномаҳои омӯзишӣ аст. ҳамасола ҳам барномаҳои омӯзишӣ мегузаронем ва инчунин зиёда аз 3-3.5 ҳазор бонкаҳо мо барои захираи зимистона тайёр мекунем ва инчунин ба фурӯш мебарорем. иттилоъ дода шуд ки бо роҳандозии тадбирҳои саривақтӣ имсол дар шаҳри Ҳисор истеҳсоли тухми мурғ 90 000 дона ва истеҳсоли асал 38.7 тонна афзоиш ёфтааст. айни замон дар шаҳр 9 адад корхонаи паррандапарварӣ фаъолият дорад ки 8 тои он дар доираи нақшачорабиниҳо бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар давоми 6 моҳи соли ҷорӣ сохта ба истифода дода шуданд. имрӯз мо дар ҷамъияти идорааш масъулат маҳдуди Файзрези Олимиён 75 000 мурғ дорем. аз он 50 000-аш мурғи тухмкун, 25 000-аш мурғи чуҷа 90 рӯза. истеҳсоли тухм дар як рӯз 45 000, 95-96%. мо бо маҳсулотамонро ба бозорҳои шаҳр мебарорем. мо нақша дорем ки дар оянда фаъолиятамонро васеъ кунем.
дар намоишгоҳ ҳамчунин хоҷагиҳои чорвопарвар зотҳои гуногуни чорворо ба намоиш гузоштанд. иттилоъ дода шуд ки дар шаҳри ҳисор соҳаи чорвопарварӣ низ рушд карда тибқи натиҷагирии нимсолаи аввали соли 2020 192269 сар чорво зиёд гардидааст. дар фермаҳои ширию молии хоҷагиҳои чорвопарвар асосан чорвои зоти сиёалаи тоҷикӣ, голштайн ва зоти нави семетал нигоҳубин карда мешавад. иброз гардид ки фермаҳои ширию молии хоҷагиҳои чорвопарвар дар маҷмӯъ 250 сар ҷавонаҳои сермасъули зоти семетал ворид карданд ки ин ба сифати истеҳсоли маҳсулот таъсири хуб расонид. хоҷагии зотпарварии баракати чорводор дар намоишгоҳи мазкур зоти чорвои калони шохдори сиёаларо ба намоиш гузошт. иброз гардид ки ин нави чорво зоти ширдеҳ буда дар асоси дастуру супоришҳои роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон парвариши он дар шаҳри ҳисор хуб барои монда шудааст. ба иттилои мутахассисон зоти мазкур дар як сол ба ҳисоби миёна 65000 литр шир медиҳад ки бо истифода аз самараноки зиёд фермаҳои ширии шаҳр ҳамасола нишондиҳандаҳои истеҳсоли худро афзоиш медиҳанд. пешвои муаззами миллат ба масъулин дастур доданд ки дар оянда ҳам саршумори ин зотро афзоиш ва ба ин васила истеҳсоли шири хушсифату коркарди онро ривоҷ диҳанд. зимни бозид ҳамчунин иброз гардид ки давоми соли ҷорӣ саршумори бузу гӯсфанд ба миқдори 120389 сар бештар шудааст. роҳбари давлат ҳангоми шиносоӣ таваҷҷӯҳи кишоварзонро ба масъалаи афзоиши саршумори гӯсфанди зоти маҳаллии ҳисорӣ ҷалб намуда иброз доштанд ки ин зоти чорво аз ҷиҳати шаклу намуд ва маҳсулнокиаш беназир аст. аз ҳисоби равнақ додани парвариш ва афзоиши саршумори он хоҷагиҳои чорвопарвар метавонанд фоидаи хуб ба даст оранд. зоти ҳисорӣ тамошо кунед, ҳама ҷош аз паси каллаш то болои думаша уромниш як ва вай зоти ҳисорӣ мешавад. یکی همه جا میشد، یکی قطارکوهای حصار دیگه میشد. این اگر وای بونی کنید تا 210 کیلو بیس میگیرد. پرورش برای این مهنت برکاره. برای این تابستان چراگاه‌های تابستانه، زمستان چراگاه‌های زمستانه. شهر شمار ما این روز قریب زیاده از 3500. ما حاضر همه الیتا قریب 800. هر سال از این میبرد 70 تا 50 تا 60 تا تا 120 تا و وابسته با باد و هوا. برای بهتر نمودن زوتی چوروا و بلند برداشتن محصولنوکی اون در شهر 8 نقطه باردارکنی سونی که از این 7 تایش در خوجگی‌های جمعیتی میباشد تشکیل گردید. ضمن بازدید از نمایشگاه سرور دولت محترم امامعلی رحمان با کشاورزان، رئیسان جماعت و دیوت شهر حصار صحبت صمیمی انجام داده برای استفاده ثمراناک زمین، گرفتن چند حاصل و ریایه معیارهای اگرتکنیکی به آنها دستور و مصلحت‌های مفید دادند. از جمله رهبر دولت توجه مسئولین را به مسئله استفاده برای ثمراناک زمین‌های نزدیاولیگی جلب نموده آنها را وظیفه‌دار کردند که کارهای فرماندهی را در این سمت جانب نمایند. کشاورزان شهری سالم به نقشه گرفتند که در میدان 500 گکتار کشتی تکراری کارتوش گذارند. طبق دستور و سپارش‌های اساسگذاری صلح و وحدت ملی پیشروی معظم ملت استفاده برای زمین‌های نزدی‌حوالگی نیز تحت نظارت مقامات اجرایی حکومت دولت شهری سال قرار دارد که در عموم زمین‌های نزدی‌حوالگی آبی مخصوصا در شهر حصار 2131 گکتار را در بر می‌گیرد. اسنای بازدید از نمایشگاه سرور دولت محترم امامعلی رحمان به مسئله جمع‌آوری زراعت‌ها و گذراندن کشتی تکراری توجه ظاهر نموده در این سمت به مسئولین دستور و مصلحت‌های مفید دادند. همراه مادرمان یاد می‌دهید. ایده کلون نمی‌کنید. برگی لبلبورا نه برگی لبلبورا اما تو بدونید. انا خیلی تمامدم انا ایدم. آشی بریده آشی توپا برنجاوا، مستاوا، شوربا بعدا میشه. برگی لبلبوی سفید غوص میشود. انا برگش نمیکنیم. انا میجور شد. فهمیدی؟ اگر لبلبو نباشد، یک نمود علف دیگر سلدری. به نهایت میشه تا استانده همون رنگی برگی لبلبو است. انا جای غلسیشه مای دریزه میکنیتون. انا گپی مرا بگید یک بار اینه روز بعد چه همین خطی بعد بکنید. تماما لذتی دیگر میشه. رحمت. سلام. تا امروز در شهر حصار از میدان 4659 گکتار زمین علاقه غله جمع‌آوری گردیده حاصلنوکی آن از هر گکتار به حساب میانه 26.7 سنتنر را تشکیل می‌دهد. جمع‌آوری کارتوشکا و پیاز باشد در عرفه انجامیابی قرار داشته. تا امروز از میدان 84 گکتار کارتوشکا و 281 گکتار پیاز غنوچین گردیده است.
طبق دستور سپارش‌های رهبری دولت عین حال در میدان 756 گکتار کشتی تکراری زراعت‌های گوناگون کشاورزی گذرانیده شده کار در این سمت ادامه دارد. کشاورزان در کشتی تکراری اساساً پرورش جواری مکای، دان، شاله، لوبیاگی، زراعت‌های تکنیکی، کارتوشکا، سبزوات و خوراک چروا را برآمدند. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان ضمن بازدید از نمایشگاه با فعالیت پرثمر کشاورزان شهر ایسار بهای بلند داده برای ثمرناک استفاده بردن هر پارچه زمین زیاد نمودن میدان کشت و در برابر تامین بازارهای داخلی با محصولات خوش‌صفت همچنین برای افزایش دادن صادرات محصولات کشاورزی به خارج کشور به خواجگیداران دستور مصلحت‌های مفید دادند. در شهر حصار اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان همچنین با فعالیت جمعیت دارای مسئولیت محدود استحصال قبور و پروفیل های تاجیک آغاز بخشیدند. کارخانه در یک روز امکان دارد که 2000 عدد شیفر و 300 عدد قبور ازبستی را با اندازه های گوناگون و موافق به طلبات استاندارد جهانی استحصال به میزبان پیشنهاد نماید. گزارش زایش‌های تقویم را در این خصوص 22 ایول اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در ادامه سفر کاری در شهر حصار با فعالیت جمعیت دارای مسئولیت محدود استحصال قبور و پروفیل های تاجیک آغاز بخشیدند. کارخانه استحصال قبور و پروفیل های تاجیک با افتخار جشن 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان از جانب صاحبکاران وطنی فاضل بدیع و جورابک سیف‌الدینوف با جلب سرمایه خارجی بنیاد گردیده است که از جهت اقتدار استحصالی یکی از کلانترین کارخانه در شهر حصار به حساب می رود. از 2 گکتار مساحت عمومی زمین کارخانه نوتأسیس در 8242 متر مربع آن 4 خط معاصر تکنولوژی استحصال شیفر اسبستی، پروفیل های آهنی، قبورهای اسبستی و استحصال و کارکرد نخ شیشه ساخته شده است که روند استحصالات از جانب متخصصان محلی اداره کرده می شوند. در تاجیکستان این دومین کارخانه می باشد که به استحصال شیفر و قبورهای اسبستی و پروفیل‌های آهنی مشغول می باشد. در اینجا به سرور دولت محترم امامعلی رحمان خط استحصال شیفر اسبستی معرفی گردید. اطلاع داده شد که در آماده کردن شیفر و قبورهای اسبستی 90% سمنت استحصال وطنی استفاده می گردد که این اصول فعالیت بر رشد منبعه ساحه صنعت مملکت زمینه مساعد می گذارد. ما جوانان می‌نداریم از پیشوای ملت که صاحب جای کار شدیم و صاحب معاش خوب شدیم. وظیفه من در این کارخانه اداره تکنیک می باشد. با سر لباس‌های تازه تامین می‌سازم. از روی حساب میانه کارخانه در یک روز امکان دارد که 2000 عدد شیفر و 300 عدد قبور اسبستی را با اندازه‌های گوناگون و موافق به طلبات استاندارد جهانی استحصال به میزبان پیشنهاد نماید. با پیشوای ملت و صاحبکارانی که کارخانه بنیاد کردن مینداری خود را بیان میکنند. شرایطمون همش مهیا، خوراک گرم تامین میباشیم. در اینجا بغیر از قبورهای اسبستی و شیفر قبورها و پروفیل‌های آهنی در مجموع 76 نمود چنین محصولات با شکل، اندازه و قطرهای مختلف استحصال می‌گردد که قسم زیادی آنها به صادرات نگرانیده شده است. کارخانه ما یک چند نمود محصولات استحصال میکند که رقابت‌پذیر است. یکی از آنها پروفیل، قبورهای اسبستی، شیفرهای اسبستی و نخ شیشه. پروفیل در شهر حصار استحصال میکنیم که در بازار جهانی، در بازار داخلی رقابت‌پذیر است. در کارخانه مذکور محصولات اسبستی که همچون مواد اساسی در آماده کردن شیفر و قبورها استفاده کرده می شود به مقدار ضروری ذخیره گردیده است. در این و دیگر خط معاصر تکنولوژی نزدیک 100 نفر ساکن محلی با جای کار تامین گردیدند که مزد معاش ماهانه هر یکی آنها از 2 تا 3 هزار سومانی را تشکیل می دهد. نخ شیشگین که اصلا برای استواری 2 نمود محصولات شیفر و قبور اسبستی مواد لازمه به شمار می رود در خود کارخانه کار کرد و استحصال کرده می شود.
пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҳамзамон аз хатти дигари муосири технологӣ истеҳсоли қубурҳои оҳанӣ ба профилҳои сохтмонӣ шинос шуданд. қубурҳо ва профилҳои оҳанӣ дар ин ҷо бо андозаҳои гуногун, доирашакл, чоркунҷа ва мувофиқ ба завқи харидор омода ва пешниҳод карда мешавад. ашёи хом аз ҷумла тунука барои истеҳсоли профилҳои оҳанӣ аз Федератсияи Россия ва Ҷумҳурии Қазоқистон ворид мегардад. Айни ҳол дар корхона барои истеҳсоли ин намуди масолеҳи сохтмонӣ ба миқдори 900 тонна ашёи хом захира карда шудааст. дастгирии пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон боз як корхонаи истеҳсолӣ ба истифода дода шуд ва мо хурсанд аз он ҳастем ки дар ин корхона соҳиби ҷойҳои корӣ ҳастем. Дар корхона мо бо сари либоси корӣ, хӯроки гарм ва маоши хуб таъмин ҳастем. иқтидори истеҳсолӣ дар ин хатти муосири технологӣ дар як рӯз 60 тонна ва дар як сол беш аз 7000 тонна қубурҳои оҳанини қутрашон гуногун мебошад. ба гуфти муассиси корхона, дар натиҷаи бештар шудани талаботи бозор ба шифер, қубурҳои асбестӣ ва оҳанӣ имконияти аз ин ҳам бештар истеҳсол кардани маҳсулот мавҷуд аст. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба масъулони корхона дастур доданд ки дар вақти истеҳсоли шифер ва қубурҳои асбестию оҳанӣ масолеҳи сифаташ баландро истифода баранд. ёдовар мешавем ки дар шаҳри Ҳисор ин аввалин корхонаест ки бо иқтидори зиёд шифер ва қубурҳои асбестию оҳаниро истеҳсол менамояд. имрӯз дар шаҳри Ҳисор боз як корхонаи саноатӣ кушода шуд. мақсади ҷамъияти мо коркард намудани маҳсулоти ватанӣ ва зиёд намудани ҷойҳои корӣ мебошад. маҳсулоте ки мо истеҳсол мекунем шифер ва қубури азбестӣ маҳсулот 90% ин аз маҳсулотҳои ватанӣ монанди семент иборат аст. ба таъкиди мутахассисони соҳа, қубурҳои асбестӣ дар гармию сардӣ тобовар буда, муҳлати истифодабариашон бештар аз 40 сол мебошад. иттилоъ дода шуд ки дар оянда содироти маҳсулоти ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди истеҳсоли қубур ва профилҳои тоҷик ба кишварҳои ҳамсоя ба нақша гирифта шуда, истеҳсоли дигар намуди масолеҳ ки асосан аз асбесту семент истеҳсол карда мешаванд, роҳандозӣ мегардад. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба масъулин дастур доданд ки ба сифати маҳсулоти омодагардида диққати аввалиндараҷа зоҳир намоянд, зеро танҳо дар ин сурат истеҳсолоти ватанӣ метавонад рақобатпазир бошад ва харидорони худро дар бозорҳои дохиливу хориҷи мамлакат пайдо намояд. бояд қайд намуд ки қабул ва мавриди амал қарор гирифтани барномаҳои муҳими соҳавӣ, муқаррар гардидани имтиёзҳои давлатӣ ҷиҳати пешбурди фаъолияти бахши хусусӣ имконият фароҳам сохт ки соҳибкорони ватанӣ бо истифода аз сабукиҳои пешбинишуда дар амалишавии ҳадафи чороми миллӣ саноатикунонии босуръати кишвар саҳми назаррас гузоранд.
соҳибкорон дар навбати худ барои дастгириҳои пайваста ва ғамхориҳои рӯзафзон ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳори миннатдорӣ намуда иброз доштанд, ки дар доираи чунин таваҷҷӯҳ минбаъд фаъолияти худро барои рушди истеҳсолоти ватанӣ густариши бештар хоҳанд дод. ғайр аз ин дар қисми дигари корхона ҷиҳати қонеъ сохтани талаботи аҳолӣ ҳамзамон коргоҳи хурди истеҳсол, ороиш ва рангу бори қубурҳои оҳанӣ ва дарвозаҳо низ ба роҳ монда шудааст, ки он дар доираи дархост омода ва пешниҳод карда мешавад. дар доираи корҳои ободонӣ ҷиҳати зебову назаррабо гардонидани саҳни корхона ва муҳайё сохтани шароити хуби хизматрасонӣ ба кормандон, ошхона бо 20 ҷойи нишаст, анбор барои захираи маводи хӯрока ва нуқтаи таъмири дастгоҳҳо сохта шуда атрофи корхона дар масофаи беш аз 1 километр мунфарш гардидааст. дар саҳни корхонаи истеҳсоли қубур ва профилҳои тоҷик намунаи маҳсулоти истеҳсол гардида ба намоиш гузошта шуд. зимни суҳбат бо коргарону мутахассисони ин корхонаи нав сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид намуданд, ки дар раванди татбиқи ҳадафи чорум саноатикунонии босуръати мамлакат саҳми соҳибкорони ватанӣ бештар буда, ин саҳмгузорӣ ҳам дар афзоиши истеҳсоли маҳсулоти ватанӣ ва ҳам дар таъмини сокинон бо ҷойи кору маоши хуб заминаи воқеӣ мегузорад. 22 июл асосдори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчунин бо сафари корӣ ба ноҳияи Рӯдакӣ ташриф оварданд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳаи фалакони ноҳияи Рӯдакӣ аз заминҳои назди ҳавлигии оилаи Усмоновҳо боздид ба амал оварда, ба таҷрибаи ин оила дар самти истифодаи мақсадноку оқилонаи қитъаи замини назди ҳавлигӣ баҳои баланд дода, бори дигар оид ба аҳамияти захираи маҳсулоти ғизоӣ аз ҷониби ҳар як оила барои 2 сол ва саҳм гузоштан дар ҳадафи стратегии давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, таъмини амнияти озуқаворӣ тавсияҳои судманд доданд. таваҷҷӯҳ намоед ба гузориши хабарнигорони мо. 22 июл асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сафари корӣ ба ноҳияи Рӯдакӣ ташриф оварданд. Assalom, xurdu kalon, assalom, xush omadin mehmonon, ey padaru modarom. In peshvoyi millat, ovar sur ovardat, Emomali Rahmon, dar sara toji somon, har jo boshid hameshat, mo kudakoni donon. Minatoren ashbo, chunki baroye moyon, bichkodai dabisto, mohona oqil shabem, yak jo yak dil shabem. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳаи фалакони ноҳияи Рӯдакӣ нахуст аз замини назди ҳавлигии оилаи Усмоновҳо боздид ба амал оварда, бо тарзи истифодаи пурсамару оқилонаи замин ва вазъи зиндагии ин оилаи намунавӣ аз наздик шинос шуданд. масоҳати умумии замини назди ҳавлигии оилаи Усмоновҳо 0,14 гектарро фаро мегирад, ки дар 801 он кишту парвариши зироат ба роҳ монда шудааст. аъзои оила дар асоси ҳидоятҳои ҳамешагии сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти меҳнати содиқона ва истифодаи мақсадноки замини назди ҳавлигӣ, ки баробари таъмини фаровонии маҳсулоти кишоварзӣ дар бозори истеъмолӣ, ҳамчунин ба баланд гардидани сатҳи некуаҳволии сокинон мусоидат мекунад, дар назди ҳавлии хеш 2 гармхона бунёд намуда кишту парвариши помидор, бодирин, қаламфури булғорӣ, боимҷон, лаблабо, ангур, лимӯ ва навъи гуногуни зироатро ба роҳ мондаанд. соли ҷорӣ аз гармхонаҳо 200 килограмм ҳосили бодиринг ҷамъоварӣ гардидааст ва аз нашъунамои ниҳолони бодирингу помидор ва дигар сабзавот интизор меравад, ки имсол аз ин ҳам бештар ҳосил ба даст оварда шавад. мо дар замини назди ҳавлигамон ки 8 сотиқ мебошад, барои самаронок истифода бурдан гармхона ташкил кардем. ҳоло чӣ тавре ки шумо мебинед, мо дар гармхона сабзавотҳои бодиринг, боимҷон, лимон, булғорӣ, занҷабил, помидор ва аз болои сабзавотҳо иловатан токи ангурро ҳам парвариш намуда истодаем. санҷиш нишон дод, ки токи ангурро низ иловатан парвариш намудан мумкин будааст. мо 3 намуди ангурро чоҳона, ангури сиёҳ ва ранго парвариш карда истодаем. занҳои хона аз муҳити гармхона истифода бурда гулҳо парвариш намуда истодаанд ва иқтисодиёти худро ғанӣ мегардонанд. ҳамаи мардуми
دهه فلکان زمین‌های نزد حولگیشان را همین گونه استفاده میبرند و بازارهای شهر دوشنبه را با سبزیجات‌های تر و تازه تمام فصل‌های سال تامین میکنند. کشاورزی از بخش مهم اقتصاد ملی محسوب یافته در سمت با جای کار تامین شدن ساکنان و هم بهتر گردیدن سطح زندگی مردم نقش ارزشمند دارد. ساکنان دهه فلکان ناحیه رودکی روند کشت و پرورش زراعت را در زمین‌های نزد حولگی سال تا سال تقویت می‌بخشند. طور اطلاع داده شد در همه شکل‌های خواجگیداری دهات رسی ناحیه رودکی 704 گکتار زمین کارم موجود است که از آن 445 گکتارش زمین نزد حولگی میباشد. ساکنان محلی تاکیدهای سرور دولت محترم امام علی رحمان را در راه استفاده پرثمر و عاقلانه زمین از جمله کشت و پرورش زراعت در زمین‌های نزد حولگی و به دست آوردن 3-4 حاصل سرمشق کار خود قرار داده اما سال از این حساب محصولات فراوان کشاورزی استحصال میکنند. در جماعت دهات رسیه زمین های نزد حولگی و یاری رسان پرزیدنتی ثمراناک استفاده شده ایستاده است. این زمان در خانه ها بانوان دهات یعنی با هر یک میوه های گوناگون یعنی آلبالو، آلیچه، زردالو، شفتالو، از شفتالو هم کنسرو برآورده ایستادند. ذخیره برای زمستان گذرانی یا ذخیره امنیت آذوقه‌واری در جمهوری تاجیکستان تمام سعی و کوشش به خرج داده ایستادند که چه مردم دهات زنها با کنسروبری مشغول باشند، مردها در زمین کارم آبی، کشتی کارم آبی یعنی با دهقانی مشغول هستند. عائله عثمانوفا همزمان در نزد حوله خش 10 نوع درختان گوناگون میوه‌دهنده را شنانیدند و از این حساب نیز فایده خوب به دست می‌آورند. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان در همین جا با زنان و بانوان هنرمند دهه که با پختن نانهای لذیذ، کارکرد خانگی، میوه و سبزیجات و ذخیره ضروری مواد غذایی برای زمستان مشغول بودن صحبت صمیمی انجام دادند. زنان روزگار دیده دهه فلکان قاعده های درست تیار نمودن کنسرو و مربا و افشوره میوه‌جات را رعایت نموده همه ساله به مقدار ضروری محصولات از لحاظ اکولوژی تازه را برای دوره تیرماه و زمستان ذخیره می نمایند. تاکید گردید که مسئله از جانب اعضای عائله عثمانوفا زیاده از 700 قطعه شرطی کنسرو و مربا، افشوره میوه‌جات آماده و ذخیره کرده می شود. پیشوای ملت محترم امام علی رحمان زنان روزگار دیده و صاحب تجربه دهه را برای آموزانیدن این هنر به جوان دختران هدایت نمودند. خوشبخت از آن هستیم که تحت رهبری اساسگذار صلح و وحدت پیشوای ملت جناب عالی امام علی رحمان آزادانه زندگی، کار و فعالیت نموده ایستاده ایم. همه دستور سپارش‌های حکومت جمهوری تاجیکستان را سرمشق کار خود نموده زمین‌های نزد حولگی خود را ثمراناک استفاده برده ایستاده ایم. در فصل تابستان از میوه‌جات و سبزیجات خودی ما زنان دهه فلکان گروه شده کنسرو ها، افشرده ها، شربت ها آماده نموده ایستاده ایم. چون این موادهای غذایی فراوان است در بازار شهر ناحیه. من خواهش آن را داشتم از زنان جمهوری که برای بلند برداشتن سطح زندگی خود و نزدیکان خود از این امکانیت استفاده برند و چنین شربت ها را آماده برای اهل عائله آماده نمایند. اعضای عائله عثمانوفا در اساس دستور و هدایت‌های پیشوای ملت محترم امام علی رحمان نامگوی گوناگون محصولات از قبیل گندم، برنج، ماش، زغر، نخود، لوبیاگی‌ها و غیره را در ظرف‌های مخصوص برای 2 سال آینده ذخیره دارند. ما در همین حوله 3 عائله 17 نفر زندگی میکنیم. زمینی نزدیکی حوله داریم. همه محصولات را از زمین خود ما میگیریم، ذخیره میکنیم. شربت زردالو، آلو، آلچه، شفتالو، بادرینگ، پمیدور، شکراب، زیروی، تمت میکنیم. میخوریم، زیادش را به بازار میبرویم. به غیر از کنسرو ما کارتوشکا، پیاز، سبزی، کدو، کرم، گندم، برنج، دانگی خو، سبزیجات خو ذخیره میکنیم. نسبت جواری مکه ما چنین گفتنی هستیم که در زمستان این ذخیره اهالی می شود و در ترکیب بسیار ویتامین ها هست که برای خلق، برای بهبودی سلامتی خلق بسیار اهمیت کلان دارد. از همین لحاظ بانوهای
ноҳияи рӯдакӣ тасмим гирифтанд имрӯз ман ҳамин ҷуворимакаро як захираи барои замистон гузаронишон тайёр карда истодаам. аз ҳамин лиҳоз мо ина хеле ки мебинем дар ин хона тарзи тайёр кардани ҷуворимака дида истодаем ва рафта истодааст ки оянд инҳо барои ҳар як хона барои ҳар як фарди тоҷику тоҷикистониён аҳамияти калон дорад. хуб мешид ки дар тамоми қидаи тоҷикистон ҳамин сифати коркарди ҳамин ғизои ҷуворимакаро истифода мебурданд, бисёр беҳтар мешуд. истифодаи пурсамари заминҳои корам аз ҷумла қитъаҳои наздиҳавлигӣ дар деҳаи фалакони ноҳияи рӯдакӣ имрӯз ба фаровонии маҳсулоти кишоварзӣ ва беҳтар гардидани сатҳу сифати зиндагии сокинон мусоидати ҳамаҷониба намудааст. пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба оилаи усмоново бастаи китобҳои бадиӣ тақдим намуданд. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба таҷрибаи оилаи усмоново сокинони маҳаллии деҳаи фалакони ноҳияи рӯдакӣ дар самти истифодаи мақсадноку оқилонаи қитъаи замини наздиҳавлигӣ баҳои баланд дода бори дигар оид ба аҳамияти захираи маҳсулоти ғизоӣ аз ҷониби ҳар як оила барои 2 сол ва сам гузоштан дар ҳадафи стратегии давлату ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъмини амнияти озуқаворӣ тавсияҳои судманд доданд. шумо чапоти пухта метавонед ки шумо гирдача бештар мекунед? Гирдача дигар нас зиндагиҳо чӣ хел? Хуб ҷалолиддини балхида чанд қад замин доред? 21 гектар хоҷагӣ деҳқонӣ дорам. 15 гектараш ангурбоғ, 5 гектараш анорбоғ. соли 2016 сафаи ҳафта будем пешниҳод карда будан тағоим шуд. Масқаде инҷа чанд оила зиндагӣ мекунед? инҷа баъди падару модар худораҳматӣ ду кас акав додарам. Келино ҷанҷол намекунад? Набиро чи? набиро не як занг мекуна як хел вақт кӯдак ба кӯдак вай мекунад инда чӣ шудан дар кор нест. кӯдак вай мекунад бо ҳамун мешавад. кӯдаки ҳамин хел аст. зиндагӣ наст, шароито хуб, вақтам қадимат, солу замон бисёр вазмин. навемен тайёрӣ наст бинед дар зимистон азоб макашед тирамо. бале ҳатман бисёр вазмини вазмин. дунёда вазмин мешавад. махсусан маводи озуқа. дидед чӣ ҳодисо дунё кор нест. ҳама маҳкам. шумо ангур надоред? чапотира бигиред. ангур қати бисёр вай. ангуро чӣ хел? назорам зада. сад назадааст? не назадааст. инҷоба наборед ҳисоб. камтарак минусавои нашидуд плюсавои 0 градус шуд. шавқати алоқада биромадем ҷаноби. духтада биромадем. зимистонда инҷо парнико нас кор мекунанд? ҷаноби. зимистон ба ҳам помидор мешавад. бодири помидор. бале. бозор на нархаш наст. мехене? зиндагида мешавад. зиндагида мешавад. захира мешавад. помидор ҷаноби 11 намуди фосили кишоварзӣ дорем. сол метавонем хона зиёдатша захираи зимистонав метавонем. фарзанди калонтон чанд сола? 5 сола. шумо? ман 18 сола. донишҷӯ? якта 16 сола. 16 сола. чандтаи доред фарзанд? ман 5 та дорам. ман 3 та дорам. 3 та дори бо аката дайро мекунед. тарбия кунед аз хонон. тарбия кунед. ҳамсоё зиндагиҳошон чӣ хел аст? ҳамаша сатҳи зиндагӣ инҷа замина шумо наз истифода мебаред? истифода мебаранд наз шумо беҳуда намемонанд замина. ҳамин ҳудуди колхози россия ёфе? гурӯҳи колхози россия. ман баъди интихоб шудам соли 93 ҳамҷа хонаи одамода мутахассисоро вазироро оварда будам. маданияти истифодабарии замина кӯчаи марказии колхози россия у болоқатиҳо
ай станция ас мегарди ку анам хати рост мерай ҷое ки самбусаву ошхонаву чӣ дорад ку ҳамун кӯчаҳо ҳамун тарафҳо буда ку дар як замин 4 намуд кишти сабзавот картошка кишкадагӣ болои замини картошка дар чиснок шондагӣ аз болои ин редиска чошдагӣ қадди ҷӯяк ва гаштичи укроп ман омҷада будем чанд ҳавле даромадем баъд нахел чинда ҳамин боҳор аст бурда истодан аҷоиб мутахассисо олимо ҳайрат намондан вақте гуфтанд ки мана мо картошкара хокгардак намекунем вақте ки мо редискара мегирем худаш хокгардак мешавад мулоим мешавад сафулам мешавад вақте ки бо чиснока кашида мегирем пура хокгардак мешавад аз қадди ҷӯяк вай меравад охирон картошкара мешавад ба як вай кардан 4 намуди сабзавот сол ба сол ака ваям рафтан мегирад аз заман бохтарда будам ман ҷабор расуловдам 16 соати замин 35 тонн маҳсул гирифтем як солда 35 тонн бодиринг помидор болгарӣ боимиҷон неки дар ҳавли ягон дарахт нест ҳама бардикадагӣ навбат қатӣ ранги конвейер инаш пухта расидаисо инаш навгул кадаисо инаш қариби омадагӣ вай бисёр аҷоиб вай кадагӣ бозорам медонад дарахт навошад чие ки ҷаноби олӣ моҳи декабр январ феврал 1 кило маҳсулоти ман 17-18 сомонӣ рафт аз дари хона қиматун чеда хуб аст зимистон ба ҳам бая баровардан қин барои ҳамун вай мешавад бонуо ягон ҷо кор мекунанд ҳамин хона ба ҳамин ҷава ҳавли ба зиндагира зиндагиро ҳамиҷа вай мекунанд ҳаминҷа таъмин мекунанд фарғона ба хештаворотон ҳастми аку хештаворо бошаду лекин намедонем рафтомад надорем калоно гузаштан аку мо вай накардем пеш рафтомад буд пеш рафтомад будану меомаданд мерафтанд мерафтам меомаданд рафтомад кандако чаро не аку мо ҳозир ҳозир проблема нест ку дигар рафтомад кандако бобо калони шумо аз водии фарғона охире ай шукрона кунем шукронаи зиндагӣ тинҷӣ оромии ватан кор кунем заҳмат кашем фарзандоро тарбия кунем ҳамин аст ҳаёт мера падаратон чанда гузаштанд 57 чӣ ваҷо 57 сол касал шудаме не на будам 57 сола дилаш вай кардааст дилашам як будамаш модаратон чӣ 58 ба ё чӣ рак шудагӣ вафот шуна 27 ба як сол мешавад 27 июл август ба ҳозир мана касали коронавирусат бинем чиқадар дунё ба америка аврупо ва рӯяка мулакор эҳтиёт кардан мулакор эҳтиёт кардан мулакор ман дар хизмат нест ташаккури зиёд раҳмати калон келино чанд намуд авқот мепазӣ келини калони шумо келини хурдӣ ин сеюмаш сеюмаш ин чорумаш ин панҷумаш панҷта фарзандем панҷта бача фақат панҷта писар панҷта писар панҷта духтар не духтар нест яку духтар келинам духтар нест фарзанд ҳисоб бегона нест чанд намуд авқот хӯрок пухта метавонед таомо чӣ тайёр карда метавонед кани як гап зан чие оши палов як манту самбуса шурво лағман карда метавонед лағмани уйғурӣ карда метавонед нааст
як рӯз вай кунчи пайромон ку бинем мо ҳамин по ошпазӣ ҳамин лагмани уйғурӣ мекардагӣ ҷумҳурӣ ба надорем бишоро наз мебинанд меҳмонҳо бо чи панҷта угро тишура اینا تاجیکی نمیدونن خواه برای همون گاو زده نمیدونن метавонам ёд бигирам барои ҳамин якта келини тоҷикӣ канда кор буд ё духтароро якта тоҷикда чӣ келин мекунед то тез ёд мегирӣ ватан бихел ёд гирифтан ин ҷой вай нест баръакс мисол донишкада меравад муошират мекунӣ бозор меравӣ мағоза ҳатто ҳамсоя гида вай мекунӣ муошират ин ҷой вай нест ҳамон беҳуда намегӯянд забон донӣ ҷаҳон донӣ ман ӯзбекистонда будам президент суҳбат кардем худашон вай кардан ки нест оилае дар ӯзбекистон ки хешу ақрабогӣ бо тоҷикҳо надошта бошад аксарият хешу ақрабошудагӣ метавонам суҳбат кардан дар корҷои вай нест тез ёд мегирӣ ӯзбекиро ман мефаҳмам кам кам як хел калимо гап зада метавонамо мефаҳмам шумо гап задем ман мефаҳмам яке гап задаам камтар вай чунки ҳамсояи ӯзбек надоштем набоша ёд мегирд хиштабориам кардан дар кор чи аст тоҷику ӯзбек ҳардуш мусулмон бисёр расму оиномон як қуртоба мекунӣ қуртоба мекунӣ зимистонда чӣ хел мекунӣ қуртоба фатир ва чи фатир равғанӣ мекунӣ беравған равғанӣ анан баъд одам фарбе мешавад барое ки фатир равғанӣ биёяд бо равған мерезӣ минтақаи мана ин хатлон куловда фатира вай мекунанд фатирда равған намеандозанд майда мекунанд табақда ду чакара када гирифта мондан мерезанд болои вайда пиёза мемонад равғани зарда ба дараҷаи қариб даргирӣ баъд як боро мерезанд ҳоле мебинем хел вай мекунад равған ин хурдоб нест вая анамун мерезӣ параш бояд 4 метр баланд шавад агар нашад мегӯяд ин қуртоб нест гир аз нав мо ба ҳамин хел мекунам ана баъд ҳамун пиёз мепазад аз дуғ боло фатир равғана мекашад поён ки даруни дуғ аст вай равғана намегирад аз пиёз мегиред аз вай боло равғандор мегиред аз поён чирика ихе вай карда чакадораш омехта мешад қуртоб наз болазан мешад ҳайра вақти гар вақти хунукӣ буда каранда таҳмол мекунанд анамҷа фатир маска кардиста буданд ҳозир мекарданд фатира мемонанд маскара мемонанд бо якташа таҳмол мекунанд метонем таҳмола шумо дигар хел мефаҳмед шумо қалама мекунед арӯсода мекунед ку қалама равған намеандозед чӣ мегӯяд шумо бо бусоқ мегӯяд озуқ кане ман надидистам ёрка нишонти худат кардагӣ инҷа биё мара инҷа ҳардуш қалама фатир ме гармаш бомаза марш келин кайбона бошкан келин наздигош кан дар оилаи шумо оши палава як ҳафтада чанд бор мекунанд панҷшанбе якшанбе ду маротиба наза бошад тиҷоратам вай акам додарора деҳқон кардем мо худамон тиҷорат карда ҳам хеле зиндагӣ роҳбарӣ карда шумо ҳозирак ба ҳукми падару модарӣ доренда хурда ҳурмат мекунанд шуморо кор кардан намемонанд хонова апай калон гуфта шинед шумо команда кунед мо кардан мегирем хабира ман мекунам самбусаша ман мекунам авқота ман мепазам ҳамин наст бисёре зиқ намешаведтон абхере бале ин дунё ҳамин бисёр наст фарзанди падарӣ аз ҳама чизи ширин ин як чизе ҳаст ки меҳру муҳаббата ҳамин фарзанди падарӣ ба дараҷаи ё ки меҳру муҳаббати байни инсонӣ ба дараҷаи ширин аст ки ина ба ягон чи баробар карда намешавад ин як чизе нест ки аз бозор рафта харида гирифта биёрӣ ин бисёр ғанимат
از انسان هم میمونه. بعد عمر هم با برکت میشه، عمر دراز میبینی. یک جان تشکر برای مهمانداریتان، نان نمکتان، برکت در همین خاندان. خب خدا که دائما در همین عائله توی تماشا باشد، خرسندی باشد. خب خوشی‌های فرزندان را نصیبتان گردد. مولی با محصولات تر و تازه وطنی از لحاظ اکولوژی تازه نظر است. همچنین برای تامین اهالی شهر دوشنبه و ناحیه‌های اطراف آن با سبزوات تر و تازه سال جاری در 35 گکتار گرمخانه کشت و پرورش و استحصال سبزوات تر و تازه طبیعی براه مانده شده است. 22 июл асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни сафари корӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ аз намоиши дастовардҳои кишоварзони ноҳия ва истифодаи заминҳои хоҷагии ёрирасони шахсии сокинони деҳаи Фалакон дидан намуданд. дар намоиш асал, ғалладонагиҳо, сабзавоту меваҷот ва полизиҳо аз қабили гандум, нахуд, ду навъи лӯбиё, ҷуворимакка, шолӣ, ду намуди картошка, помидору бодиринг, карам, себу шафтолу ва ғайра ки аз заминҳои зархези ноҳияи Рӯдакӣ истеҳсол шудаанд ба маъраз гузошта шуд. ҳаҷми умумии маҳсулоти ба намоиш гузошта шуда беш аз 2 тонна ва 40 намудро ташкил медиҳад. мутобиқи маълумот дар қаламрави ноҳияи Рӯдакӣ беш аз 5000 хоҷагии деҳқонӣ фаъолият менамоянд ки саҳми онҳо дар фаровонии бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти тару тозаи ватанӣ аз лиҳози экологӣ тоза назаррас аст. анави замида мо кор кардистем, мана саломатима созай, кӯдакома меорам, оилаам қати ёрдам мекунанд. ави замини президентира ин дуюм хосилаша. Якум хосилашда иҷа ма укропу гашнич кабутӣ шунондагӣ будем. ана моҳи март и боимҷона шунондам. ана сеюм чинакшай 250 кило 300 кило боимҷон мегирам. ҳамсоя қати як дигарбони ёрдам мекунем, масъалаи овда чобиқишда ёрдам мекунем. ами зиндагимо пеш бурдастем. зимни боздид аз заминҳои хоҷагии иловагии ёрирасони шахсии сокинони деҳаи Фалакон ба сарвари давлат иттилоъ дода шуд ки заминҳои президентӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ 1650 ва дар хоҷагиҳои ёрирасони ҷамоати мазкур бошад беш аз 50 гектарро ташкил намуда, дар онҳо навъҳои гуногуни карам, помидор, ҷуворимакка, боимҷон ва дигар зироати кишоварзӣ парвариш карда мешаванд. мувофиқи ҳисоботи солонаи замин ки ҳамасола аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба 1 январ тасдиқ мегардад, майдони умумии ҳудуди ноҳия 181187 гектарро дар бар мегирад ки аз ин заминҳои корам 21000 гектар замин мебошад. аз он ҷумла заминҳои корами обӣ 10800 гектарро дар бар мегирад ва инчунин хоҷагиҳои иловагии ёрирасони шахсии шаҳрвандон бошад зиёда аз 1800 гектар мебошад ва дар ҳудуди ноҳия зиёда аз 5034 адад хоҷагиҳои деҳқонӣ фаъолият доранд ки оиди самараноку оқилона истифода бурдани замин аз тарафи замин истифодабаронандагони ҳудуди ноҳия ба пуррагӣ ба роҳ монда шудааст ки дар таъмини амнияти озиқовории мамлакат саҳми арзандаи худро мегузоранд. айни замон дар хоҷагиҳои ёрирасон пас аз як маротиба ҷамъоварии ҳосили фаровони маккаи дон, офтобпараст, шалғаму помидор ва ғалла, акнун картошка, боимҷон ва дигар навъи маҳсулоти соҳа киш шудааст. дар ҳама шаклҳои хоҷагидории деҳоти Россияи ноҳияи Рӯдакӣ 704 гектар замини кора мавҷуд аст. аз ин ҳисоб замини ғалладонагӣ 72, картошка 15, сабзавоту полизӣ 476, зироати хӯроки чорво 97, боғу токзор 48, аз ҷумла 39 гектар дарахтони ҳосилдеҳ, қидаҳои замини наздиҳавлигӣ 445 гектар буда, хоҷагиҳои деҳқонии инфиродӣ 170 ададро дар бар мегиранд. ҳозир кишти такрорида боимҷон тайёр аст, ана макадон тайёр аст, ана дар инҷо боз кишти картошка гузаронда шудааст.
шаҳрвандоне ки дар он заминаи президентӣ ҷудо карда шудааст 6 сотиқ 7 сотиқ ҷудо карда шудаанд оқилона истифода мебаранд я аз ҳар як қитъаи замин тоҳсил ҳосил гирифта мешавад. ҷиҳати таъмини аҳолии шаҳри душанбе ва ноҳияҳои атрофи он бо сабзавоти тару тоза соли ҷорӣ дар 35 гектар гармхона кишту парвариш ва истеҳсоли сабзавоти тару тозаи табиӣ ба роҳ монда шудааст. аз гармхонаҳои ҳудуди ноҳия ба миқдори 397 тонна сабзавот аз қабили помидор 164, бодиринг 152 ва 81 тонна намуди дигари маҳсулоти кишоварзӣ ҷамъоварӣ гардидааст. тибқи нақша то охири сол масоати гармхонаҳо 13 гектари дигар зиёд карда хоҳанд шуд. ноҳияи рӯдакӣ яке аз ноҳияи аграрии ҷумҳурӣ ба ҳисоб рафта 60% маҷмӯи маҳсулоти ноҳияро соҳаи кишоварзӣ дар бар мегирад. имрӯз дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидории ноҳия дар майдони 26600 гектар заминҳои кора мавҷуд буда, аз ин 18600 гектар заминҳои хоҷагиҳои ҷамъиятии деҳқонӣ мебошад. имрӯз дар ноҳия 5060 хоҷагиҳои деҳқонӣ фаъолият кардаистанд. бо мақсади амалӣ гардидани барномаи рушди соҳаи боғу токпарварӣ барои солҳои 2016-2020 аз ҳисоби маблағҳои худӣ дар ноҳияи рӯдакӣ бунёди 230 гектар боғу токзори нав ба нақша гирифта шудааст ва ин раванд бо маром амалӣ мегардад. зимни шиносоии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба соҳибони заминҳои президентӣ ки оқилонаву самаранок истифода шудаанд изҳори сипосу миннатдорӣ намуда баҳри дар оянда парваришу истеҳсоли навъҳои серҳосили маҳсулоти кишоварзӣ дастуру маслиҳатҳои муфид доданд. баракалло монда набошед, саломат бошед. аҳли заҳмат иброз доштанд ки истифодаи самараноки замин ва таъмини фаровонии бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти хушсифати ватанӣ аз масъалаи муҳим дар назди кишоварзони ноҳияи рӯдакӣ мебошад ва ҳамин аст ки соли ҷорӣ дар ноҳия дар масоати 1170 гектар кишти зироати такрорӣ анҷом дода шудааст ки ин шумора назар ба соли гузашта 399 гектар зиёд мебошад. сокинон иқдом гирифтанд ки бо заҳмати аҳлона дар замин ва гирифтани ҳосили фаровони маҳсулоти кишоварзӣ дар татбиқи яке аз ҳадафҳои стратегии давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъмини амнияти озуқаворӣ саҳми худро гузоранд. рушди варзиш ва тарбияи ҷисмонӣ яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати иҷтимоии давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб рафта. ба таъмини оммавигардонии варзиш, таҳкими тарзи ҳаёти солим ва омодасозии варзишгарони касбии тоҷик барои иштирок дар мусобиқаҳои байналмилалӣ равона гардидааст. давоми солҳои соҳиби истиқлолӣ маҳз бо ташаббусҳои бунёдкорона ва таваҷҷӯҳи хоси роҳбарияти давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бунёди инфраструктураи варзиш дар мамлакат идома ёфта, барои варзишгарон, алоқамандони тарзи ҳаёти солим ва умуман сокинони мамлакат тамоми шароиту имкониятҳои муосир таъмин карда шудааст. дар ҳамин замина 21 июл асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар шаҳри Душанбе қасри теннис ва маҷмӯаи варзиши обиро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. қасри теннис ва маҷмӯаи варзиши обии пойтахт яке аз калонтарин маҷмӯаҳои варзишии мамлакат маҳсуб ёфта тӯҳфаи арзандаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҷавонони мамлакат мебошад. гузориши ҳамкорони мо дар ин хусус. 21 июли соли 2020 дар пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ қасри теннис ва маҷмӯаи варзиши обии шаҳри Душанбе мавриди истифодабарӣ қарор дода шуд. дар саҳни ҳавлии маҷмӯа пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нахуст аз рӯи лавҳаи рамзӣ парда бардошта ба фаъолияти ин иншооти муосири варзиш оғоз бахшиданд. бояд гуфт ки қасри теннис ва маҷмӯаи варзиши обии шаҳри Душанбе яке аз калонтарин маҷмӯаҳои варзиши мамлакат мебошад. маҷмӯаи варзиш аз ҳисоби маблағҳои буҷети шаҳри Душанбе дар майдони 10 гектар бунёд гардидааст. корҳои лоиҳакашӣ ва сохтмони маҷмӯа ҳанӯз соли 2012 оғоз ёфта. ҷараёни сохтмони он таҳти назорати бевоситаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дошт. фармоишгари иншоот мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе буда лоиҳаи онро
ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Ростов гипрошахти Федератсияи Россия таҳия намудааст. дар бунёди маҷмуа ширкатҳои ватании стройкомплекс, Марв сохтмон, Абусалмон, заводи асфалту бетон ва Нури Ҳамадон дар маҷмӯъ мутахассисони варзидаи 15 ширкати ватанӣ ва 5 ширкати хориҷӣ саҳм гузоштанд. ман Равшан Ҷураев, муовини раиси Ассотсиатсияи стройсервис иншооти мазкур соли 2012 оғоз ёфта, имрӯз бо иштироки пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба истифода дода шуд. аз тарафи фирмаи ватани стройкомплекс накам аз 350 нафар иштирок намуда корҳо ба сифати баланд ба иҷро расид. иншооти мазкурро ба сифати баланд сохта ҳамчин барои варзишгарон пешниҳод намудем. дар баробари сохтмон коргарон таҷрибаи хубро аз худ намуданд. ин иншоот бар мо ҳамчун мактаби омӯзиш буда. дар ин иншоот якум бор дар Тоҷикистон конструксияҳои оҳанӣ истеҳсол намуда ва монтаж намуданд. дар маҷмуаи варзишӣ беш аз 500 нафар сокинони маҳаллӣ ба корҳои сохтмону васлкунӣ ҷалб гардида, ҳамаи корҳо бо сифати баланд ба анҷом расонда шуданд. баробари ба истифода додани маҷмуаи мазкур беш аз 200 нафар бо кори доимӣ таъмин гардиданд. ман Шарифзода Манучер Абдурасул, директори муассисаи давлатии қасри теннис ва маҷмуаи варзишии обии мақомоти иҷрои ҳукумати давлатии шаҳри Душанбе имрӯз бо иштироки асосгузор сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ муассисаи мо ифтитоҳ ёфт. бунёди ин иншоот аз як ҷиҳат барои пешрафти пойтахт бошад, аз ҷиҳати дигар ҷойҳои кори навӣ ташкил карда шуд. дар иншоот дар муассисаи мо зиёда аз 200 ҷойи корӣ таъсис дода шудааст. аксарияти коргарон ҷавонон мебошад. мо ҷавонон ҳаракат мекунем ки ба боварии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ва муҳтарам раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ сазовор шавем. баъди ифтитоҳи иншоот сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо шароиту имкониятҳои қасри теннис ва маҷмуаи варзиши обӣ шинос шуданд. ба президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд ки маҷмуаи варзишӣ аз қасри теннис барои зиёда аз 3000 ҷойнишаст бо таваққуфгоҳи зеризаминӣ барои 300 воситаи нақлиёт, қасри намудҳои варзиши обӣ барои қариб 2500 ҷойнишаст, ҳавзи шиноварӣ кушода бо 300 ҷойнишаст ва 27 лифт иборат буда. ҳамчунин дар шафати он 8 майдони тенниси кушод ки яке аз онҳо дорои 1000 ҷойнишаст мебошад сохта шудааст. яке аз иншооти калони маҷмуа қасри намудҳои варзиши обӣ мебошад ва боздиди сарвари давлат низ аз он оғоз гардид. қасри намудҳои варзиши обӣ дар масоҳати зиёда аз 20 000 метри мураббаъ бунёд гардида аз 3 ошёна иборат аст ва баландии иншоот 27 метрро ташкил медиҳад. қаср дорои қариб 2500 ҷойнишаст барои тамошобинон мебошад. дар таҳхона ҷойи ивази либос барои 1800 нафар тамошобин ва ҳуҷраҳои техникӣ ҷойгир шудааст. дар ошёнаи якум 4 ҳавзи шиноварӣ аз ҷумла ҳавзҳо барои ҷаҳиш ба об, шиноварӣ, машқҳои аква аэробика, рақси обӣ ва ватерполо ҷойгир буда, ҳамаи онҳо мувофиқ ба талаботи меъёрҳои ҷаҳонӣ бунёд гардиданд. дар ошёнаҳои дуюм ва сеюми иншоот толори барои баргузории нишастҳои матбуотӣ бо 130 ҷой, 2 толори машқ, утоқҳо барои либосивазкунӣ ва истироҳати варзишгарон, утоқҳои маъмурият,
6 қаҳвахона, 9 лифт ва дигар иншооти фаръӣ ҷойгир шудааст. ҳавзҳои маҷмуа ҳам барои омӯзиши ин ҳунарҳо ба хоҳишмандон ва ҳам барои мусобиқаҳои ҷумҳуриявиву байналмилалӣ аз ҷумла бозиҳои олимпӣ пешбинӣ шуданд. қасри намудҳои варзиши обӣ дорои таҷҳизоти муосири оббозӣ буда, ҳавзҳои шиноварии он дар ҳамаи фаслҳои сол бо оби гарми дорои ҳарорати 26 дараҷа таъмин карда мешаванд. низоми муҳандисии иншоотро таҷҳизот ва дастгоҳҳои муосири сохти кишварҳои пешрафта ташкил мекунанд. дар ин маҷмуа аз кӯдакони 7сола саркарда то калонсолон метавонанд ба машқу тамрин машғул шаванд, зеро дар ин ҷо ҳавзҳои чуқурияшон аз 0,7, 1, 5, 3 то 6 метр мавҷуданд. қасрҳо ва дигар иншооти ин маҷмуа бо ранги кабуди монанд ба оби соф ороиш ёфтаанд, ки ин аз рамзи кишвари обҳои мусаффо ва ташаббускори ҳалли мушкилоти обии ҷаҳон будани Тоҷикистон мебошад. баъди шиносоӣ бо имкониятҳои машқу тамрин ва баргузории чорабиниҳои варзиши обӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ аз иншооти дигари маҷмуа ҳавзи шиноварии болокушода боздид карданд. дар шафати маҷмуаи намудҳои варзиши обӣ ҳамчунин ҷиҳати ба солимгардонӣ ва шиноварӣ фарогирифтани ҷавонону наврасон ҳавзи шиноварии болокушода сохта шудааст, ки барои баргузории мусобиқаҳои шиноварӣ дар фасли тобистон таъин шудааст. ҳавзи шиноварии болокушода дар масоҳати умумӣ 8000 метри мураббаъ бо баландии 17 метр бунёд гардида дорои 300 ҷойи нишаст мебошад. иншооти мазкур барои баргузории 4 намуди варзиши обӣ аз ҷумла ҷаҳиш аз трамплини дорои баландиҳои 1, 3, 5, 7,5 ва 10 метр, шиноварӣ дар масофаи 25 метр ва бозии ватерполои занонаву мардона пешбинӣ гардидааст. ҳавзи шиноварии болокушода низ мувофиқ ба талаботи муосир бунёд ёфта, дар он ҳамаи шароити зарурӣ муҳайё карда шудааст. лоиҳаи маҷмуа бо Федератсияи байналмилалии намудҳои варзиши обӣ мувофиқа гардидааст. дар иншоот системаи шабакаҳои зарурӣ мутобиқи талаботи Федератсияи байналмилалии шиноварӣ ва Федератсияи байналмилалии теннис барои гузарондани мусобиқаҳои сатҳи умумиҷаҳонӣ насб гардидааст. бояд гуфт ки мутахассисони Федератсияи байналмилалии шиноварӣ ва Федератсияи байналмилалии теннис ҷараёни корҳои лоиҳакашиву сохтмонро бевосита назорат карда, барои ба талаботи меъёрҳои ҷаҳонӣ ҷавобгӯ гардидани маҷмуа тавсияву маслиҳатҳои муфид доданд. натиҷаи ҳамин ҳамкорӣ буд, ки маҷмуаи варзиш аз тарафи сохтмончиёни тоҷик бо тарҳи зебо, бо дар назардошти талаботи меъёрҳои муосир ва бо сифати баланд бунёд шудааст. фаррухов Шарофиддин, муовини сардори шӯъбаи истеҳсолии раёсати сохтмони асосии шаҳри Душанбе, соли 2012 дар иншооти қасри теннис санги асос аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон гузошта буд. масъулияи сохтмоние ки дар иншоот мавриди истифодабарӣ қарор дода шуданд, сараввал аз озмоишгоҳи ҷумҳуриявӣ гузаронида шуда, хулосаи зарурии он дастрас намуда, баъд аз он мо сохтмончиён иҷозат додем ки дар иншоот васл насб намоянд. дар масоҳати 16000 метри мураббаи он корҳои ободонӣ гузаронида шудааст, ки дар он ҷо зиёда аз 10400 адад дарахтони бутаҳои гуногуни сояафкану ороишӣ шинонида шудааст. зиёда аз 15000 метри мураббаи иншоот бо сафолакҳо мунфаш гардидааст. тибқи талаботи ба наворгирии бозиҳои варзишӣ дар иншооти ёрирасони маҷмуа таҷҳизоти махсус насб гардидааст, ки тавассути он сатҳи видеоии мусобиқаҳои дохилӣ ва байналмилалӣ ба шабакаҳои телевизионӣ пайваст карда шудааст. пас аз шиносоӣ бо фаъолияти ҳавзи шиноварии болокушода роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ аз қасри теннис, ки дар як бинои алоҳидаи зебо ҷойгир аст, дидан карданд. қасри теннис аз 5 ошона иборат буда, дар майдони 40000 метри мураббаъ ҷойгир шудааст ва аз 3 майдони теннис, толори гӯштингирӣ, толорҳои умумии варзиш ва машқ иборат мебошад. дар 3 корти теннис 12 утоқи либосивазкунӣ барои 300 нафар варзишгар, 4 толори варзиш бо тамоми таҷҳизоти муосир, толори нишастҳои матбуотӣ барои 120 нафар, қаҳвахона ва 10 лифт иборат аст. дар ошёнаи дуюми қасри теннис толор барои бозиҳои футболи хурд, тенниси рӯи миз, волейбол,
баскетбол, толори гӯштин, оботоби бадан, аэробика, гимнастика ва дигар ҷойҳои машқу тамрин мавҷуд аст. ман ҳайбу фурамшед тӯли 10 сол аст ки дар ин намуди варзиши бадансозӣ ва вазнбардорӣ машқу тамрин мегирам ва дар соли 2017 дар мусобиқаи байналмилалӣ дар шаҳри екатеринбурги давлати русия сазовори ҷои аввал гардидам. Ҳам дар вазни худ, ҳам дар вазни мутлақ сазовори ҷои аввал гардидам ва дар ин намуди варзиш варзишгарони мо хеле зиёд ҳастанд. Имрӯз ки мебинем пешвои миллат барои варзишгарони мо чунин маҷмӯаи варзиширо ба ташкил дода шуд ва хеле хурсанд ҳастем аз он ва кӯшиш мекунем ки боз ҳам зиёдтар машқу тамринамонро зиёдтар кунем ва дар мусобиқаҳои ҳам ҷумҳуриявӣ, ҳам осиёӣ, ҳам байналмилалӣ иштирок карда ва сазовори ҷои аввал гардем ва парчами Ҷумҳурии Тоҷикистонро баланд бардорем. Меня зовут Иванихина Диана, я уже 4 года занимаюсь теннисом, мне очень нравится этот вид спорта, я стараюсь выкладываться на полную силу, здесь стараюсь тренироваться хорошо. Я сейчас являюсь первой ракеткой Таджикистана, я занимала много мест на соревнованиях, как в республике, так и за республикой. В 2018 году было мое первое международное соревнование, и мы поехали в Малайзию, я там заняла 3-е место. Это самое большое мое достижение. Также в республике я занимала много раз 1-е, 2-е и 3-е места, но чаще всего у меня получаются 1-е места. Также я хочу передать свою благодарность нашему лидеру нации за то, что он нам позволяет тренироваться хорошо, за то, что он нам дает все условия, строить нам корты, заботиться о нас и вообще поддерживать этот вид спорта в нашей республике. И ему большая благодарность. Сегодня мы стали свидетелями, что наш лидер нации пришел и открыл нам новые корты, где мы можем тренироваться. Эти корты очень хорошие и качество очень хорошее. Они на международном уровне. Нам очень нравится здесь тренироваться, и мы будем рады видеть здесь приезжих из стран, чтобы они видели, что в Таджикистане тоже теннис процветает. Нам очень понравились эти корты. Мы хотим здесь проводить свои тренировки и в дальнейшем выступать за Республику Таджикистан, чтобы все знали, что в Республике Таджикистан тоже теннис есть, и он процветает. Ман Одинеев Давлатман, намояндаи Федератсияи Пауэрлифтинг, бодибилдинг, фитнес Ҷумҳурии Тоҷикистон. мо шоҳиди он гаштем ки ҳар сол дар Ҷумҳурии Тоҷикистон толорҳои варзиши нав бунёд шуда истодааст. ин яке аз пешравии варзишгарони мо мебошад ки муҳтарам ҷавоноби олӣ пешвои миллат ба варзишгарони мо имкониятҳои хуб дода истодаанд ки варзишгарони мо дар толорҳои варзиши нав тамрин намоянду дар оянда дар мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок намоянд. кӯшиш менамоем дар оянда варзишгарони мо дар чунин толорҳои варзишӣ тамрин намоянду парчами давлатро баланд бардоранд. Меня зовут Самат Волозода, мне 13 лет. Я занимаюсь художественной гимнастикой уже 6 лет. Я благодарна лидеру нации за этот комплекс, за то, что есть возможность потренироваться и то, что мы сможем поднять флаг Таджикистана. бунёд ба истифода додани қасри теннис ва маҷмӯаи варзиши обӣ тӯҳфаи арзандаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҷавонони кишвар ва яке аз иншооти бузурги ҷашнии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ба истиқболи сазовори ҷашни бузурги 30-солагии истиқлоли давлатӣ мебошад. варзишгарон ҷавонони саодатманду хуштолияи кишвар ба роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои иқдоми шоиста бунёди чунин як маҷмӯаи бузург ва таъмини тамоми шароити зарурии машқу тамрин изҳори сипосу миннатдорӣ карданд. Меня зовут Камолова Карашман. Я занимаюсь этим спортом уже 3-й год как. Я занимаюсь в спортивной школе номер 5. И я думаю, что всем девушкам нужно заниматься каким-то спортом. Но я советую волейболом нужно заняться. Потому что это очень замечательный спорт. Наша тренер, она очень замечательно даже и тренирует. Мы благодаря ей научились всему и видим все это. И мы очень благодарны нашему президенту за то, что он открыл нам такой комплекс красивый, с уютом, с удобствами со всеми. И я думаю, что и в дальнейшем, и в будущем, чтобы он такие комплексы были и много, и много. И я очень ему очень-очень благодарна. Ман Муҳаммад Абдурамонов, сармураббии дастаи якачини Ҷумҳурии Тоҷикистон, оид ва гӯшини зудо.
мо варзишгарон дар оянда кӯшиш мекунем ки дар арсаи байналмилалӣ парчами азизи кишваронро баланд бардорем. ман қаландаро шоҳида тӯли 7 сол мешавад ки дар гӯштини дзюдо машқу тамрин карда истодам. аз соли 2014 то имрӯз мо аз берун аз ҷумҳурии тоҷикистон ба мусобиқаҳо сафарбар карда шудем. соли 2014 дар Кипр ки дар онҷо чемпионати мир тарзи гӯштини самбо дар онҷо ҷои сеюмро ишғол кардам. ва соли 2017 2018 2019 дар ӯзбекистон қирғизистон ҷои аввалро ишғол карда ва парчами ҷумҳурии тоҷикистонро дар он ҷо ба боло бардоштам. ва мо варзишгарон аз пешвои миллат сипосгузорем ки чунин толорҳои варзиширо ба мо ҳадия кардааст ки варзишгарон машқу тамрин кунанд ва писарҳо духтарҳо омада машқу тамринро идома диҳанд. мо аз пешвои миллат миннатдор ҳастем. дар як қисми маҷмӯаи варзишӣ барои баргузории мусобиқаҳои сатҳи гуногун ва машқу тамрини варзишгарон 8 майдони тенниси кушод бо масоҳати 5500 метри мураббаъ сохта шудааст. бо дар назардошти он ки маҷмӯаи нави варзиш ба талаботи байналмилалӣ ҷавобгӯ мебошад, минбаъд дар он имконияти баргузории на танҳо мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ балки минтақавӣ ва ҷаҳонӣ низ пайдо гардид. суҳроби акбаршоҳ сардори шӯъбаи кор бо дастаҳои мунтахаби кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон. албатта варзиш беҳтарин василаи муаррифии давлату миллат аст. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон алал хусус пешвои муаззами миллат ба самти варзиш ва тарбияи ҷисмонӣ албатта як нигоҳи хос доранд. ҳамин аст ки албатта дар ҳошияи ғамхориҳои пайвастаи пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон чунин як толорҳои бо ҳашамат замонавӣ ва ҷавобгӯ ба стандартҳои олимпӣ сохта ба истифода дода мешаванд. боиси фахр аст ки аъзоёни дастаи мунтахаби ҷумҳурии тоҷикистон дар чунин толорҳои барҳаво ба машқу тамрин фаро гирифта шуда ҷиҳати рушди соҳаи бемайлони варзиш саҳмгузор мешаванд. ногуфта намонад ки албатта аз иқдомҳои пайгиронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои муаззами миллат варзишгарон дубора рӯяи негирифта барои баланд бардоштани парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон талош хоҳанд варзид ва аз номи варзишгарон бовар мекунонем ки дар оянда ҳам ҷиҳати баланд бардоштани парчами давлатӣ ва кӯшиш кардан ҷиҳати садо додани суруди миллӣ дар арсаи байналмилалӣ алал хусус дар бозиҳои олимпӣ варзишгарони мо пайваста яъне ки иштирок намуда умедворем ки ҷойҳои намоёнро ишғол мекунанд. ногуфта намонад ки барои варзишгарон ин як иқдоми нек, ин як рӯзи фараҳафзо мебошад ки дар чунин толорҳои барҳаво яъне ки тамрин намудан ва ба тамоми шароитҳое ки фароҳам оварда яъне ки истифода бурда касбияти худро баланд бардоштан талош меварзанд, ибрози хушнудӣ менамоянд. президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон баъди ифтитоҳи иншоот ва шиносоии пурра бо имкониятҳои дар он фароҳам овардашуда дар қасри теннис дар ҳузури ҷавонону наврасон ва варзишгарони кишвар суханронӣ карданд. нахуст пешвои миллат ифтитоҳи иншооти бузурги варзишро ба ҷавонони кишвар ва сокинони пойтахт табрик гуфтанд.
سرور دولت محترم امامعلی رحمان به صفت ساختمان بهای بلند داده به بنیادکاران مجموعه برای اجرای با صفت کارها عرض سپاس کردند. بعد شناسایی پوره با انشاءات اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان به کارگران برای صفت کارهای ساختمان بهای بلند دادند و برابرت مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر دوشنبه برای استفاده ثمرناک و مقصدناک انشاءات ورزش و کارهای آبادانی دستور و هدایت‌های سودمند دادند. باید گفت که طی 3 سال آخر در اساس دستور و سفارش‌های اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و اقدام‌های سازنده رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی در پایتخت از جانب مقامات اجرایی حاکمیت دولتی، وزارت و اداره‌های جمهوری و صاحبکاران و تشبثکاران بیش از 250 میدانچه ورزش و بازی کودکان به مبلغ عمومی زیاده از 205 میلیون سامانی ساخته به استفاده سپرده شده است. همزمان با این در شهر دوشنبه با تشبث مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر دوشنبه کلانترین ورزشگاه با 30,000 جای نشست بنیاد شده ایستاده است که باز یک تحفه بهترین به جشن 30 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان می‌گردد. بنیاد و به استفاده دادن قصر تنیس و مجموعه ورزش آبی در شهر دوشنبه باعث آبادی یک گوشه پایتخت کشور عزیز زمان گردیده است. آرایش مجموعه با تجهیزات حاضر زمان نورپاشی این موضع زیبا منظر پایتخت را به یک مکان افسانوی تبدیل داده است. در مرحله رشد بسرعت خاصه روندهای زمانی معاصر که با بخش‌های اقتصادی و اجتماعی به تاثیر نیستند پیشبرد با نظام بخش‌های مهم خوجگی خلقی مملکت از جمله رشد ساحه کشاورزی با استفاده مقصدناک زمین بنیاد خطهای کارکرد محصولات و صادرات آن علالخصوص با رونق سازندگی و بنیادکاری به شغل فرا گرفتن اهالی مهم میباشد. با در نظر داشت این همه از جانب حکومت مملکت تدبیرهای مؤثر عملی گردیده مرحله به مرحله سطح و صفت زندگی اهالی بالا برداشته می شود. در این سمت اهالی نیز با درک بلندی مسئولیت زحمت شبانه روزی نموده رشد بمیلانی ساحه‌ها را تامین می نمایند. با مقصد شناسایی با رفت تدبیرهای آبادانی و بنیادکاری به استقبال جشن 30 سالگی استقلالیت دولتی، وسعت جمع‌آوری حاصل و کشت تکراری از جمله فعالیت کارخانه‌های صنعتی، سروزیر جمهوری تاجیکستان قاهر رسولزاده به یک قطار شهر و ناحیه‌های ولایت سوخت سفری کاری انجام دادند. گزارش سمندر اسکندرزاده و خورشید عبدالحق در این خصوص. سروزیری مملکت قاهر رسولزاده در شهر پنجکент با رفت ساختمان انشاءات تعیینات گوناگون از جمله کارخانه کارکردی میز، کارگاه کارکردی میوه خشک، سردخانه، بیمارخانه مرکزی، بینای مؤسسه تعلیمی، بینای اگنتی نظارت دولتی مالیوی و مبارزه با کورپسیا، انشاءات جشنی در ممنوعگاه تاریخی و باستانشناسی سرزم و با فعالیت کارخانه‌های استحصالی شناس شد. مورد ذکر است که کارخانه کارکردی میز در جمعیت دارای مسئولیت محدود کارخانه مشترک زرافشان از جانب حکومت جمهوری تاجیکستان در همبستگی با سرمایه‌گذاران خارجی بنیاد کرده می شود. مورد ذکر است که در زمینه سیاست درهای باز و فراهم آوردن امکانیت‌ها جهت رشد بخش خصوصی در قلمرو جمهوری تاجیکستان از جانب صاحبکاران و سرمایه‌گذاران هم داخل و هم خارجی مملکت بنیاد کارگاه و کارخانه‌های گوناگون استحصالی جریان دارد.
аснои шиносоӣ аз фаъолияти коргоҳҳои истеҳсолии ин минтақаи саноатӣ сарвазири мамлакат масъулонро вазифадор намуд ки барои ҳарчи зудтар татбиқ намудани лоиҳаи сохтмони корхонаи коркарди мис чораандешӣ карда иншооти мазкурро бо сифати баланд ва ҷавобгӯ ба талаботи замони муосир сохта ба истифода диҳанд. зеро бо мавриди истифода қарор гирифтани иншооти мазкур ҳам дар самти рушди иқтисоди мамлакат ва ҳам дар фароҳам овардани ҷойҳои нави корӣ имконияти мусоид муҳайё мегардад. мавриди зикр аст ки дар шаҳри Панҷакент дар доираи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ ва эълон гардидани солҳои 2019-2021 солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ сохтмони 405 иншоот ба нақша гирифта шуда буд. аз ин 266 иншоот аз ҷумла дар соли 2018 81, дар соли 2019 161 ва дар 6 моҳи соли 2020 24 иншоот сохта ба истифода дода шуда корҳои бунёдкорӣ идома дорад. дар шаҳри Панҷакент бо саҳми соҳибкорон ва шахсони хайрхоҳ бунёди иншооти таъиноти гуногун аз ҷумла роҳу кӯпрук, муассисаҳои соҳаи тандурустӣ, маориф, фарҳанг, варзишӣ ва хизматрасонӣ ҷараён дорад. аснои шиносоӣ бо рафти тадбирҳои ободонию бунёдкорӣ сарвазири мамлакат масъулонро вазифадор намуд ки ба сифати корҳои сохтмонӣ ва риояи унсурҳои муосири шаҳрсозӣ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир карда ҷиҳати боз ҳам ҷонок намудани корҳои сохтмонӣ ва сарсабзу зебо кардани муҳити атроф аз имкониятҳои фароҳам овардашуда самаранок истифода намоянд. дар баробари сохтмони иншооти гуногун дар шаҳри Панҷакент тадбирҳои ободонию бунёдкорӣ дар мавзеъҳои таърихию фарҳангӣ аз ҷумла дар мамнӯгоҳи таърихию бостоншиносии Саразм низ идома дорад. дар идомаи сафар таҳти раёсати сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода дар мамнӯгоҳи таърихию бостоншиносии Саразм баҳри тақвияти рафти корҳои ободонию бунёдкорӣ дар доираи омодагиҳо ба истиқболи ҷашни 5500-солагии Саразм маҷлиси ситоди корӣ баргузор гардид. таъкид карда шуд ки ҳамаи иншооти ба нақша гирифташуда бо назардошти хизматрасонии муосир, талаботи меъморию сохтмонӣ ва унсурҳои хоси миллӣ дар доираи дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бунёд карда мешавад ва имрӯзҳо корҳо дар ин самт бо суръат ҷараён дорад. аснои баргузории маҷлиси ситоди корӣ сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода ҳамчунин аз мақсаднок истифода нагардидани қитъаҳои замини назди ҳавлигию саҳроӣ, изофанависӣ дар маълумоти кишти картошка ва дар сатҳи зарурӣ ҷараён надоштани кишти такрорӣ дар шаҳри Панҷакент изҳори нигаронӣ намуда барои рушди соҳаи кишоварзӣ ва тақвият бахшидани корҳои фаҳмондадиҳӣ масъулонро вазифадор кард. дар доираи сафари корӣ ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода дар шаҳри Хуҷанд бо рафти корҳои сохтмони иншооти соҳаи тандурустӣ ва бинои баландошёнаи истиқоматӣ шинос шуд. имрӯзҳо дар шаҳри Хуҷанд ҷиҳати рушд бахшидани соҳаи тандурустӣ бунёди иншооти соҳавӣ ва дастрас намудани дастгоҳу таҷҳизоти муосир ҷараён дошта дар ин самт имкониятҳо мақсаднок истифода мешаванд. аснои шиносоии сарвазири мамлакат масъулонро вазифадор намуд ки тадбирҳои бунёдкорӣ ва ободонӣ дар шаҳр бо назардошти риояи талаботи сохтмону меъморӣ анҷом ва омодагиҳо ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон вусъат дода шавад. дар идома сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода дар ноҳияи Мастчоҳ бо ҷараёни бунёди иншооти таъиноти гуногун ки дар доираи таҷлили ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд карда мешавад шинос шуд. иттилоъ дода шуд ки аз 535 иншооте ки дар доираи ҷашнҳои миллӣ ба нақша гирифта шуда буд дар соли 2018 78 ва дар соли 2019 157 иншоот сохта ба истифода дода шуда корҳои сохтмонӣ дар ин самт идома дорад. дар баробари равона намудани маблағҳои буҷети давлатӣ барои бунёди иншоот ва тадбирҳои ободонию бунёдкорӣ саҳми соҳибкорону сокинон низ назаррас аст. имрӯзҳо дар маркази ноҳияи Мастчоҳ, шаҳраки Бӯстон бунёди варзишгоҳи марказӣ бо 10 000 ҷойнишаст, бинои қасри фарҳанг барои 1000 ҷойнишаст, майдони парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон,
рамзи пахтаи шукуфон, бинои шӯъбаи адлия ва кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон, боғи фарҳангӣ фароғатӣ, иншоти соҳаи маориф, тандурустӣ, хизматрасонӣ, тадбирҳои сабзу хӯрамгардонӣ ва равшаннамоӣ низ бо суръат ҷараён дорад. дар иншоти сохташаванда ҳамчунин корҳои наққошию кандакорӣ бо тахаюли бою рангин офаридани нақшу нигори миллӣ ки фарҳангу санъати волои миллати тоҷикро инъикос мекунад анҷом дода мешавад. дар ноҳияи мастчоҳ дар баробари вусъат бахшидани тадбирҳои ободонӣ ҳамзамон ҷиҳати бунёди коргоҳу корхонаҳои гуногуни истеҳсолӣ тадбирҳои мушаххас амалӣ шуда аллакай натиҷаи некро ба бор овардааст. айни замон дар ноҳия 9 корхонаи паррандапарварӣ, 6 ташкилоти бинокорӣ, 10 корхонаи коркарди пахта, 4 корхонаи истеҳсоли равғани растанӣ, 1 корхонаи истеҳсоли семент, 1 корхонаи ресандагӣ, 1 корхонаи истеҳсоли оҳаксанг, 3 корхонаи истеҳсоли хишт ва коргоҳу корхонаҳои истеҳсоли маҳсулоти ширӣ ва чорвопарварӣ низ фаъолият карда бунёди дигар иншооти соҳаи саноат идома дорад. умуман дар ноҳияи мастчоҳ барномаи рушди иҷтимоию иқтисодии ноҳияи мастчоҳ барои солҳои 2016-2020 мавриди татбиқ қарор дошта имкониятҳои мавҷуда зина ба зина самаранок истифода мешаванд. аснои шиносоии сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода масъулонро вазифадор намуд ки ҳангоми бунёди иншоот ба сифати корҳо таваҷҷӯҳи махсус зоҳир карда талош намоянд ки дар муҳлати муайяншуда иншооти ҷашниро бо сифати баланд ва ҷавобгӯ ба талаботи замон сохта ба истифода диҳанд. бинандагони гиромӣ, чунин буданд муҳтавои гузоришҳои барномаи иттилоъотии таҳлилии Тоҷикистон. дар ҳафтаи нав ба шумо комёбиҳо орзу мандем. бо телевизиони Тоҷикистон бимонед.